Салам алейкум. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا شياطين قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Ҳой, ҷуно рафта ҳастем, иншоалло, майда майда. Алейкум салом ва раҳматулло. Парвиз кубрим, аз пеш суҳбат кунем, ки ягон шаку шубҳа намона. Эфира накиша, илтимос, тамошо кун. 20 минут айда пеши ман, 20 минут буда, ҳозир мерасам, иншоалло. Просто раҳ ҷазира пробка, инаҳа раҳ пробка. Ҳозир 20 минут, а так 10 минут раҳ буда ям пеши мо. Яъне ки меган, доверяй, но проверяй, чтобы завтра опять не говорили, чтобы бобоҷон ҳамаро ҷазира буд. Салому алейкум ва раҳматулло. Алейкум салом. Ҳамиҷа як хоҳарак, як хоҳар ҳамиҷа ҳолаш хеле тангу безеб аст. Яъне аэропорт гардонданаш, квартира сараш карайсодиям. Ҳозир дар эфир будем, дур омадем, адреса задем, ки қадур набуда, бирем ку, чӣ гапай. Агар ки хоҳа, иншоалло, мегирем, меёримаш, агар нахоҳа, ҳамҷа корша мебинем. Ара борай пеш бояд бибинемаш. Не, бародарони қайдам, илтимос, ҳамроҳи мо боше, дур нарем. Қатъи эсем Шариф азат қадар қавро гап занам, дар ҷо гап занам. Ё даф кунами эсем песем, ҳама чизо дами эфири ман нанависе, хоҳиш мекунам. Бародари мусалмоним, хафату накунам. Ма аз барои худо миннат накунем, кӯмак рафтаистем. Ҷая хоҳара тоҷик дар кӯча монда, чӣ кор кунад, ҳолаш хуб нест. Ҳозир кадме дар эфири ман буд, дид, ҳамҷа қарибо 300-400 нафар буд. Ҳар чӣ нанависе. Хуб, яъне эфир қатъи билем, ки бо ҳамн гап хабари зиёд намефорад. Салому алейкум, бародаро, худо хайр донед, хуб ҳастед, инҷама? Охи кай охи эсем Шарифа биги, бидура эфири ман ё эфир кунад, бига ки худаш тоқа эфир кунад, бига бобоҷона даъват кунед, биёман, бидурам, суҳбат кунам. Охи гиҷом номаъқула, гиҷо гапи анда задам, гиҷо гапи бад задам? Бародарони азиз, ман адрес фаҳми. Охи ҳам як хоҳар дар кӯча мондагия ҳамроҳи фарзанд. Дурусттараш ки дар аэропорт гардонданиш, як комната ҳамҷо истода, сум надорад. Хазани гуфта, биро, кӯдаки намедонам 2 моҳа буд, 4 моҳа буд, дар дасташ. Ҳозир ҳамҷо гиряву нола. Яъне барои ки пагарат бо наган, ки ту мошенникора дастгирӣ мекунӣ, қабр бало мекунӣ, маслиҳат мекунӣ, рафта истам. Ҳамун боз гуфтем, местоположение фартов пеши ҳамаи рафта истодем. Илтимос, ҳамроҳи мо бошед, ҳамроҳӣ кинеку. Чӣ кораге бо пагарат як тиҳмате дар гарданам назанай, тиҳмати ногоҳон душмани бадгумон битарс мегӯям. Ҳамин тарсуни ҳамин тиҳматҳои тоҷикона шидам. Мегӯям, коля мурдаи роста. Эк, бародаро, ман информатсия надорам. Чува ягон кас мана нефаҳм, ман надорам информатсия, мурдай, зиндай. Ман пеш аз ҷанг рафтанаш қатиш суҳбат карда будам, дар ҳолате ки дар ҷои низомие ки аввал машқ метиҳам, баъд уҷа мебарам, ҳамунҷа буд. Дигар намедонам, бародарони азиз. Алло баракатон тия. Салому алейкум. Ҳамҷа илтимос, фақат хомӯш накунед, ҳамроҳи ман бошед, ки хоҳарай, чиай, барои чӣ хазайн ҳайш када истодай, чӣ гапай. Ҳам хоҳара ҳамроҳ якҷоя гӯш кунем. Оё кори бада як духтари тоҷик, як зани тоҷик. Ҳамин баъзе роликҳо мешаванд, яке ягон бародар ё хоҳари тоҷик, ягон блогери тоҷика намеовад, дар ягон Озарбойҷон, ягон Доғистон ё Чечен ё ки дар ҳамаё мебуроя, узбекҳо ё қирғизо. Баъд мегӯянд, блогерҳои мо мурдиянд, дастгириш намекунанд, дар қавроанд, фақат итаохи ин. Ахай, алҳамдулиллоҳ, связь бурмада тунист. Мо ба хотири Худо мехоҳем бирем, ки бирем кӯмакш кунем. Пагаро дар ягон блогер ё ки дар як қади кӯча намона, як кас нагира, ягон корш накуна. Яъне ки сараш ҳамон як чанд сол пеш як духтари тоҷика бурдам, маҳкам карда будам, гудакш мурд, милисо, яъне ки гудакш аячаш ҷудо кардан, шавхана гуза, чико кар, мурд. Ҳам хеле нашава. Инам гап. Ин кора пешакӣ маслиҳат кардӣ, баъд рафтаисти. Аллоҳ лаънат кунам маслиҳаткунандара, баъд туҳматша. Ин қадар бадният ҳастӣ, ин қадар даронғаж ҳастӣ, ин қадар паст ҳастӣ, як хелот. Аллоҳ ҳидоятон куна. Ин қалби бад дар дарни қавр азоб мекаша. Аллоҳ лаънат кунад касе аз ҳамин инсонҳо маблағ мегирад ё гирифтанӣ аст, ё фикри гирифтан дорад. Аз Худо битарсе, Исмоил Сулаймонов. Аллоҳ ҳидоят кунад. Хуб, намедонам, бас кунед, бародаро, ҳамин колия гуфтана бас кунед. Ҳамун блогерое ки видеош кардан, ҳамаёра пурсе, ки бигӯ: э бадбахто, айгиҷо шумо ҳамин информатсияро монда истоде? Агар информатсия достоверный, ҳаққай, бироре. Чӣ дар кор шантажи дар дили мардум хеле гумони бад охтан? Правильно? Олим Қаландаров, эсеми ту кунти аст, магар ки кун меқапа. Аллоҳ ҳидоятун кунад. Қавми лаънатшуда, яъне дурусттараш ки қавми яҳуд. Хуб, бачаҳо, ҳозир мерасем, иншоалло. Хов накунед, ки ман қадирам эфир қати бирем, бо дабало назанем. Алҳамду лиллаҳи роббил оламин. Охами, агар ки мана нафорату тамошо, шахсое ки бад мебинӣ, гиҷо эфир медорӣ. Аллоҳ ҳидоятон кунад. Бире, айдими зина листат ки бигзар, бира. Охи, Аллоҳ ҳидоятон кунад. Куҷое рафтаисо? Ҳо, як ҳоз такрор кардам: як хоҳар дар ҳамин қади кӯча ба як ҳисоб мондагӣ аст, ҳамроҳи кӯдакаш, хазайнаш сирш карда истода. Яъне аэропорт гардондиянш, гирьяву нола барои ҳамаи рафта истодам. Шуниде? Фақат илтимос, ҳамроҳ бошед қатъи ман. Ҳозир ба пеша бирасем, мебинем. Хуб. Бачаҳои азиз, бахшиши, эфир часпид. Ҳозир, иншаалло, бародар. Иншаалло, наброи, бародаро, ки ман дар эфир мерам, гоҳ гоҳ аз навигатор надорам, ай ҳолати эфир мебурам, дар навигатор рафта истодам, бубинам киҷо рафтам. Ҳозир як дар эфир қад шумо умаки як хато мекунӣ, ким киҷод мебарад. Фақат илтимосам, эфир ки часпид, камака ҳамроҳ бошед. Ҳозир мефаҳмем. Ҳамат созег, алейки ҳамат бар салом. Бахши, агар кадмита салом таълим нагирда бошем. Аллоҳ баракатон. Фақат сабур бошед, илтимос, ҳозир мерасем. Хуб, Алло баракатон тия. Бахши зиёд, ки смсотонро хонда натонистаистам, бародаро. Ҳозир мерасам, фақат, илтимос, ҳамиҷа истед, ҳамаша мебине. Яке эфири ман часпид, значит, ман бурмадам, дар навигатор медурам, барое ки ду телефон надорам. Ман як телефон дорам, ҳам навигаторш истифода мебарам, ҳам телефонам, ҳама чиз. Фақат ҳамроҳӣ кунӣ, то якҷоягӣ ҳамин корро ҳал кунем. Илтимос, хоҳиш мекунам да. Ки аст, ки модари тоҷикаи хоҳара аз иҷа сир карда истода, дар ин нимишавӣ оби чашмаш рехта истодай. Алҳамдулиллоҳ, ки дар связь бурума диққати мо набошад. Аи хунук тинуки берун ӯ кӯдаки вай мембурд, як ҳаёт худмонро намебахшидем, ки як модари тоҷик, зани тоҷик дар иҷа изала шуди. Бачаҳо, аистодана хоҳиш мекунам, бахшиш кардимедр, сабр кари, Алло баракат. Я ҳоло як бори дига мечаспа, ба тамом, барое ки ба навигатор тарафи гиҷое нафаҳмидамаш. Ҳарчи нанависе, бародаро. Хоҳиш мекунам, ҳарчи нанависе. Одамизод ҳар хел мешавад. Ҳатто Аллоҳ шоҳид, рӯзе шид, ки ҷое шид, ки вақте шид, ки ман дар ҳамин ҷои ҳиҷома худам шиштагӣ будам, як мардак меояд, мега: «Падарам», это Аллоҳ шоҳид, иш шӯхӣ надорам, мега: «Падари ман мурдаи, бобоҷонам, падари мана бигире, роҳӣ кунӣ». Ман хиёлам сум надора, ман хиёлам ки, мисол мегӯем, намедонад чӣ хел роҳиш кунам. Мега, ки намешавад бигире, падараш дар Санкт Петербург мурда буд. Мега, ки падари мана бигире, роҳӣ кунӣ. Майлиш, мегӯм, биё биши дар мошин, бирем, агани Санкт Петербург роҳиш кун. Мега: «Ман документ надорам, намешавад шумо бире роҳиш кунӣ». Мегӯм: «Ту ягон бегуна мурда, ягон ки мурдаге?» Мега: «Падар». «Падари тай?» «Ҳо», мегӯм. Ман то шок шидам, бачаҳо шидагиам, ба худо, мардам ҳайрон шидиянд. Мега: «Ман документ надорам, ман ҳоли зиндагим вазмина, ман рафта наметавонам». Аллоҳ шоҳид, худо аи рӯзо нигаҳ бидора. Бовар мекунед шумо, бародаро, худо аи рӯзо нигаҳ бидора, ки падар, яъне писар чунин куна. Мега, ки ман документ надорам, мега, документ надорам, ту бира, падари мана роҳӣ ко, ё ки ягон каса бугӯ, роҳиш куна, ман документ надорам бирам, ман намерам қати мурдаи падарам. Яъне дурусттараш, худо аи рӯзо нигаҳ бидора, ай чунин фарзандо ба худо нигаҳ бидора. Бародари азиз, ҳозир шояд як бора ки эфири мо бичаспа. Барои ман эфир медурам, дар чӣ медурам, дар навигатор, ба ҳамн хотир чӣ мекунам, мечаспа эфир, не ки дур наре, илтимос. Ҳозир ман мерасам дар он адреси ҳамо ка чия. Алло баракатон. Бародаро, душном накунед байни ҳамдигари ту, ба худо, айб ай, обол аст. Ягонта мо бегуноҳ нестем. Накунед ҳарчи, бародарои азиз, хоҳиш мекунам, душном накунед, ба хотири худо. Ман ҳозираша дар пеши бозори Мандарин нарасидам, бозори Мандарин, яъне ки тарафи Шолково буда. Чӣ кунӣ? Ҳозир як борга эфир мечаспа, илтимос, дур наре. Алло баракатон тия. Накунед душном байни ҳамдигар, бародаро, айб аст, ба худо, накунед душном, хеле накунед. Мусалмонем, чӣ байни ҳамдигар ҳақорат кана кара истодем? Дӯстои худо, аз худо битарсе. Вола, э. Ҳамун падару модар аз ману шумо ҳеҷ чӣ надидагианд. Илтимос, бачаҳо, ҳар чӣ наге, илтимос, илтимос, бачаҳо, ҳар чӣ наге, илтимос, хоҳиш мекунам, ҳар чӣ наге, як се намедунем, ҳар чӣ гапи зиёдтӣ назанед, ба хотири Худо. Мусалмонем, бародарони қалам, аз Худо битарсед, гапи зиёдтӣ дар кор нест. Ана, ба Худо, ки ҳақорат мекунӣ, ба худтона гуноҳ мегирӣ. Ҳамҷа ҳақорат кина карай суде, ҳам пеш ту биёратад, ба сари яста гап зан наметунӣ. Ина, бародаро, ҳамун хоҳар, ина мо омадем. Дадаҳани. Чӣ эфир? Ай, салому алейкум, ҳамҷа, апаҷон. Бисмилла. Хуб, апаҷон, равед. Хуб, бачаҳо, инҷа бесекун. Хуб. Файрод кунед, апаҷон. Ча? Мегӣ, нишин. Чӣ? Куҷо будӣ дар борои кӯла? Э, гумши қидам кӯла. Ассалому алейкум. Нет. Брат, салом алейкум. Можно Хоҳарҷон, шини, шини ҳамҷа. Как дела? Тоҷик, узбек? Узбек, брат. Таҷик. Одну столчик можно принести, здесь сидеть? Одну стол? Да. Ну, для себя. Вот, вот, вот. Он там есть. А, вот здесь просто сидит. Хорошо, чтобы... Мы хотим просто это сестру помогать. А, я сам блогер. Чтобы один не был. Хорошо, брат? Откуда вы? Какой город? Из Таджикистана? Из Таджикистана вы? Да, я из Таджикистана. А почему по-таджикски не знаешь тогда? Я не знаю, просто. Тоҷикия медонӣ? Медонам, кам кам медонам. Кам кам метонӣ? А кадом шаҳри Тоҷикистони? Афғончи. Ғончи, қам табзан. Я вот сколько живу, ни разу по-таджикски не разговаривала. Да? Понял, брат. Хорошо. Сколько дней эта сестра здесь уже? Он почти один год здесь. Она, да? Вы тоже на русском хорошо не знаете? Знаю, Где? просто он обратно уже 5-4. Только что она сказала, чтобы с аэропорта ее Да, не, у него не разрешили, да. Сколько, не знаю, почти 10 дней, наверное. Правда? 12 числа. Да, почти. Аму треза так шо, эфири ман безеба мега. Извини за то, что- Ягон лоғ биёр, чтобы амин эфир Не, ҳуиш кушода монаш, апаҷон, кушода монаша. Анаҳо. Хуб, телефон, апаҷон, онаид. Хуб, дӯстони азиз, алҳамдулилла, мо хеста омадем ба пеши ҳамин хоҳара ҳамроҳи. Чӣ ном дори шумо? Давлат. Давлат комнатаи ҳамсояш омад ҳамиҷа. Ҳозир ягон кас ягон сум партоф? Не, ҳозир ҳами эфир кардагӣ. Ҳозир, бародари азиз, нигаҳ кунед, ин ҳам ҳозир дар эфир кардам. Ҳол беҷа бишакам, тозаш кунам, ки камераш азира. Ина, бародаро, я бача ҳамсояшона ҳозир эфир кардам. 30 рубл, 200 рубл, ҳами хел омадай. Общий 1863 рубл. Ба ҳамон хотир мо ҳаракат кардем, омадем. Номрои картата бигӯ. Номрои карта бинависе. Ҳасте ҳамҷа ягон кас? 929 955 чорта ҳашт, 929. Шумо ин сума барои ҳуҷҷат чи, барои квартплата тон? Тоҷикистон як ҷой, хоҳар? Ай Кулобе шумо? Ай кадом шаҳраш? Ай пеши Равшана. Не, фамилия номаш қатӣ бинависеш: 929 955 чорта ҳашт. Ном, фамилия чи мебура? Ситам как Мусоевна Маҳтобӣ. Ба он хотир, бародари азиз, ба хотири худом омадам. Ин хоҳар дар ҳамин ҷа зиндагӣ мена, бехак шавҳараш ҷудо шудагӣ, кӯдаки чанд моҳа, чанд як сола кӯдак дошта ҳамин ҷа хоҳарда. Мо оз дар эфир мо, алҳамдулилла, бурмад, яъне ки аз квартира агар ки пул натия, ҳаиш мекунанд. Ҳуҷҷатош дар суд ғалтидиян, посольство рафта бояд рӯз. Ина документош ҳамаш дар ҳамин ҷа ҳастанд. Ина, бародаро, кадмед ки мефаҳмед, ман нишонтон метиму. Часпидаисти мека, ман намедонам чӣ хел часпидаист. Шумо вайфай надоред? Вайфай надоред? Квартира вайфай нет? Wi-Fi нужно? Ну, у меня телефон есть. Плохо работает, да? Да. Ина, бачаҳо, касед мефаҳме, ина ҳуҷҷатҳои ҳамин хоҳар. Управление по вопросам миграционной МВД Российской Федерации собирается агоном Республики Таджикистан Мусоева Махтоби Ситамхоновна. Ина, бародаро, ҳуҷҷатҳои маҳрамаш, инаи ай кӯдакаш акт, ина досмотр, ҳамаш ҳаст. Ба ҳамон хотир якум рақама бинависе, баъд ному фамилияра. Номер карта нанависе, якум нафара номро бинависе, баъд чира, Мусоева чизе аст. Хуб, инаи хоҳар хушро нависе. Хуб, бародари азиз, ба хотири худо ман хестам, ҳамҷа ним соат раҳа омадам, ки пагар рӯз наге, ки кадом хоҳар, кадом мошенник ай. Аз бораи худо, хоҳар аз Тоҷикистон, аз шаҳри Кулобай. Ба хотири худо, чӣ бигӯм, битуне 1 рублай, 10 рублай, то ҳамин хоҳар ай мушкилӣ бироем. Хуб, рақамо 929 955 чорта ҳашт, Мусоева Маҳтобӣ. Ина хоҳарҷон ҳам ҷа ҳастай. Хоҳарҷон, имконият боша, як бор худтон гап занед, ки ҳасте, чи ҳасте, ба хотири худо, ки ман дига не, не, ҳамта гап занед, ки ки ҳасте, чи ҳасте, ки гап хабари зиёд накунед. Ассалому алайкум, акаҷону апаҷону ҳаматонда. Хай, мара зурм омад, ман болои экран биромадаистам, мисол гап задаистам, ки мисолам хеле положение даём. Касе метавона ёрдам куна? Гуфти чи ки фардо рӯзи қиёмат дастгириш мешавад. Касе натона, илтимос, гапи зиёдтӣ назанед, ба хотири Я дуои нек кунем, ки соқ саломат кормон барор бигира бурем. Ин хоҳар даст парол телефон та кушо, апаҷон. Корош судиян, яъне ки барои ҳуҷҷатҳои ҷазираш чӣ кор кардан, хоҳара аэропорт кардан, билетон сӯхт. Билет чанд сум билет гирифта будӣ? Намедонам, дигар кас гирифта буд билет. Билети сӯхта. Бародаро, 100 рубля, 200 рубля, 50 рубля, 20 рубля натуне, илтимос, дуо кунед дар ҳаққаш. Тамом, майлаш. Иншоалло, мо сума ҷамъ мекунем. Ӯ хейтероро гӯш накунед. Дар масъалаи колия ман ягон гап надорам, бародару азиз. Дар масъалаи колия ягон гап надорам, барои информация надорам. Ӯ кадом бадбахте ки видео карда истода, бигзор ҳама информация мардума бига. Хуб, даи хоҳар мега, ки бист чанд сум даги квартираш, 22 та да квартираш дар кора. Бо хай зиндагӣ дора, кӯдак дора, ҳуҷҷат ина исуси мерам мея. Ина кӯдаки бечора, ина кӯдак да ҳамҷаи бародар, да ҳамҷа шиштагӣ, ки манам тиҳмати мардум метарсам. Бародаро аз иҷа муҳим кулобиву ғармӣ чӣ нест. Мо тоҷикем, ба хотири худо хистем, омадем. Хуб, бародари азиз, 1 рублай, 10 рублай, алҳамдулилла, ина уҷа гузашта истода. Шукри Парвардигор. Ман амиала партои ман аҷа номотона мехонам. Файзали Р, 300 рубл. Қаноати Ғолибович, 300 рубл. Сангимурод, 200 рубл. Маҳмуд Иброҳимов, 100 рубл. Ғайрат Абдурозиқович, 250. Иззат, 300 рубл. Чи Хисайн Ҷаъфарзода А, 100 рубл. Илҳомҷон Сафаралиевич, 300 рубл. Абдураҳмон Рауфович, 300 рубл. Ин ҳам қасом гузашта ҳозир. 1 рублаем картоошам ҷа хоҳарон навишта истодиянд. Илтимос, бародаро, 1 рублай, 10 рублай навиштанш гире, партое. Касе надоре, ҳаму лайка дар рӯи экран ду бор бизане, лайк мешавам. Ҷа 200 нафарем. Никого там ещё не спит? Только два человека. Ну, чтобы голос не пошел туда. Ну, если нету, ничего страшного. Гардонданаш хоҳара ба хотире ки ҳуҷҷатош, яъне паспорти пешакӣ будай. Хоҳарҷон, пеш биё, ҳамҷа бигӯ, барои чӣ шуморо намондан. Биё, худат гап зан, ки ман айтани шумо гап назанам. Ма паспорт алиш кардагӣ. Вақти 2020 сол мара депорт мекунанд ай Шереметьево, паспорт мерам Тоҷикистон, паспорт алиш мекунам, миём. То 2027 чи маҳкам будай, запретам, депорт будаям. Бо ма паспорт алиш кам, омадам. Ана рӯзи 13-ум ки билет гирифтам, рафтам, уҷа отпечатки споридам, ҳама даниён биромад. Барои ҳамин гардонданам. Ана ҳозир хоҳара суд, адвоката, юрист бо дар кора, ки ҳуҷҷатош соз кунад, ба иҷозат тиям, бироя, биравад дар Россия. Хуб, алҳамдулилло, 3500 ҷамъ шуд, бародару азиз. Масъалаи Колия Тоҷик азад, бародари қиёматӣ, ман намедонам, ки чӣ кор карда, дар ҷои блогеро, ай ҷои даниёра гирифта истодиям. Ягон информация надорем, ки мо бироем, гап занем. Нисбати фарзанди як аз ҳавоӣ гап задан дар кор нест. Алло баракат нутия. Хуб, илтимос, дига ҳами колияра наге, ба хотири худо. Мо ҳамиҷа хестем, омадем ҳам қараи дур, ки ҳами хоҳара қатем гудакакш ёрдам кунем. Хушрувак бинем ҷа, ина гудакака би. Чӣ ном дораи? Анас, Анас. Инам хел, бародаро, удалить накунем. Он касе ҳақорат мекунад, удалить чун накуне. И хейтеро бояд бибинанд, ки мо ҳамҷа хел сума ҷамъ мекунем ва и хоҳара чӣ хел ёрдам мекунем. Хуб, ҳозир ҳамин хоҳар ҳамаша Руслан гап зад, ки барои хотире ки ному фамилияша алиш карда будай, рафтаи депортатсия, алиш кардай, омадай. Вақте ҳозир мебурад, дар вақти печать пальца мега буромад. Ба ҳамон хотир гирифтан ҳуҷҷатҳо. Ина коғазош дар пеши мананд. Инаи шаҳрдорномаи кӯдак шай, свидетельство о рождении. Бо чӣ кор кунам? Хуб, илтимос, удалить шу накунем, мошу бесен. Дар мушкилӣ осон кунад. Хоҳарҷон, саломат. Чӣ гапа? Буромадан бояд нагардонам. Не, ё да нобурмадаи хоҳара қапидагиам шуморо да ҳола печать пальца гирифтам. Вақте регистрацияро гузаштан, дар ман отпечатки ро мондум, ки гуфт: «Раньше ты меняла имя, фамилия?» Ки тарсидам, негуфтум. Баъд Фейсбук. Вақти регистрация буромад бояд нагард набур нобурмада. Бародари азиз, бародари азиз, апаи чи маҳкам шид нақшош. Ман аэропорт бубуром. Паролта бизан. Намондам, ки бубуром. Хуб, бародаро аз я бисмиллоҳ кунед. Ҳамақа шербачаҳо истодаги, 2 рубл, 3 рубл чақе. Бародаро, алло баракат кунед. Хоҳиш мекунам, 1 рубла, 10 рубл. Алҳамдулилла, 3700 чи. Ёрмаҳмад Зурдакович, 100 рубл. Хаём Абдусаломович, 100. Отабек Намозович А 50 рубл, Иброҳим Абдусаломович 1000 рубл, Умар Маҳмадалиович 300 рубл. Болонгӯша хонда, бародару азиз, алҳамдулилло. Я бисмиллоҳ кунед, я ҳаракат кунед, бародаро. Общий чанд қай? 22 000 кварплаташа ҳамин хоҳара да ҳамин қати гудакаш 22 000 кварплаташай. Хай, исусамам як бисмиллоҳ буге, шербачаем шартай сум боша. Ҳаракат кунед, 30 000 ҷамъ кунем, 40 000 ҷамъ кунем. Медонам, 1000 рубл иззат омад, ина инҷа 1000 рубл аз номи Имрон Абдусаломович С 1000 рубл омад. Отабек Намозович 50 рубл, Хайём Абдусаломович 150, Ёрмаҳмад Зуракович 100, Алиҷон Алиҷони П, Алиҷони П 100 рубл, Отабек Намозович А 50 рубл. Ин ҳамҷа омадааст, ҳамин сумои шумо картон нависесун. Я 50% ёрдам, Аллоҳ ҳидоят кунад. Фирдавс, мо ҳамҷа гиҷо омадагием? Бародари азиз, хоҳиш мекунам, кадмет кӯмак карда наметунӣ, илтимос нанавис. Акай бобоҷон, хуб хизмат мекунӣ, раҳмат ба падару модарат ва и фарзанд бо номуси. Салом. Ё мегӯянд, ки пеша ягон устал неста, пешта гап занӣ, мега, ки ту пешаки хати апа маслиҳат кардаги. Ягон якум бори най пеш дидестам. Ма я амин нав амин рӯз бахта я ҳафта шуд, ман ҳолам бадай. Не ки ҳамин рӯз зурм омад, уже гуфтам, биё, хай, ки як бор ку бобро мега, хай, бобоҷон мия намия, ки худора шукр, инакай омад. Ака, раҳмат, Аллоҳ сабр, саломат бошӣ, бародар. Ҳамирам давоми эфир ёрдам кардан, ки ма даромадам. Ака, ба худо, ҳамун мусалмон мегум, валлоҳи, трам маскам меган, ранги колия таҷик неки, намедонам барои чӣ. Бас ку, аку, блогерия ма ай бадима намегум. Ашур, агар ман ба хотири худо хизмат кардам, ман шукр корхона дорам, ман ба хотири худо хизмат карда истодам, ман маҷбур нестам иқа ҳақоратҳои шуморо бишунавам. Аи апа ягон сум фоида намекунам, 50 да 50 намекунам фоида кунам, аммо ба хотири худо, ба хотири як модари тоҷик, ба хотири як ҳамватанам хизмат дорам. Касе фаҳмид, алҳамдулилла, нафаҳмидагиш намефаҳма, бикшиш, намефаҳма. Бародари азиз, 4546 рубл ҷамъ шуд, ина 4546 рубл. На, Ғайратшоҳ Олимович 300 рубл, Шарифхон 167 рубл, Нусратулло 200 рубл, Нусратулло Ҷурайхонович 100 рубл, чи Ҷахизода А 333, Отабек 50, Алиҷон 100, Ёрмаҳмад 100, Хайём 150, Отабек 50. Кадмеш ҷамъ шид? 5013 рубл. Илтимос, як рубл дар я бисмиллоҳ буга, иншоалло мо сама ҷамъ менем ба мехезем, мерем. И ҳамин рақамҳои чорта ҳашт, ҳамин Сбербанк, ҳамин апа. Саломат бошӣ, чӣ гапа? Ассалому алайкум, бобоҷон, куҷое ки ин хоҳар? Россияда ё Россия дар ози иҷа киҷо? Метро Шолко. Ҳозир гуфтам ку, ба пеши бозори Мандарин гузаштам. Бобоҷон, сози зани ба пули мардум ғарибачаҳо, Аллоҳ лаънат кунад касе пули мардума мегире. Худои апаҷон, махам шид бо не, не, хутом бизанем, ки буда бало назанем. Чанд сум бояд ҷамъ кунем? 30 000, 30 000, 30 000, бародаро. 5113 рубл. Я бисмиллоҳ буге, бародаро. Салому алайкум, ай Тоҷикистон. Алайкум салом. Шавҳар надора, апа, ҷидо шидагиян, мега. Шавҳар медоштим, болои экран мебурман. Кӯдаки майда қачагар. Ҳиҷома кор мекунам, бачаҳои кумсангин. Бале, бародар, ҳиҷома кор мекунад, ба ҳазур рафтем. Бобоҷон, ба хотири худо, дар паси экран хизмат кун, барои номус муаймон нашав. Бародарои азиз, алҳамдулилла, миннат намекунам, ба қадри имкон ман хизмат мекунам. Касе хизмат кардам, медонам. Ака, бобоҷон, мо шуморо мефаҳмем, шумо гӯед, ин духтар чӣ кора будааст охир? Корхонашин, кӯдаки майда қати, кӯдаки майда қати мара кор мегирифтан, ман болои экран намебаромадам. Да и кӯдакам яксолае, ки ина ки ҷода кор мегирад, ман бурам кор кунам. Наҷмиддин, аз Худо битарс. Бародаро, инам карташ ҳамҷа хоҳарон нависаест, инамҷа ин мардуму кунковия тамом айдастшон. Бале, бале, фақат кунковӣ, фақат пасзанӣ. 6000, алҳамдулилла, бародаро, 6000. Я бисмиллоҳи як ним. Ман як борга мехонам. Салом, бобоҷон, сози тинҷи, ҳақорат накунӣ, бародар. Чанд сум роя кунам? Чанд суме зурут мераса, бародаро? Хуб, Акрам Нуруддинович 500 рубл, Баҳри Рахматдиновна 500 рубл, Ятим Имомназарович 50 рубл, Ҳавасмоҳ Сафаралиевна 100 рубл, Ғайратчо Олимович 300 рубл, Шариф Шарифхон 167 рубл, Нусратулло 200 рубл, Насрулло Ҷумъахон 100 рубл. Хаи таҳша хондем. Иҷа модароам ҳастанд, алҳамдулилла, кӯмак мекунанд, бародаро. 6163 сум шуд ина. Я ҳаракат кунед, бародаро. Ака, марам паспорт ма алиш кардам, апара бугӯ, як бор бифаҳмона. Вақте ки ма Апаҷон, дар устал бишинед. 2020 ай Шереметьево мара депорт карданд. Рафтам Тоҷикистон, паспорт алиш кардам, омадам. Ана ис рафтан, ҳозир фақат аэропорт отпечатки палец меспорӣ, баъд мегзарӣ. Ай устн омаданам, ай ис на. Вақте ки паспортма дроз кардам, отпечаткира мондам, уже ному фамилияи пешинам биромад. Гуфт, ҳамо одам паспорт алиш кардагӣ? Гуфтам, ки не, ки задан суратма бировардан. Гирифтан ба бурдан, уҷада маҳкам кардан то соати 3:30 шава. Баъд ба хотири кӯдакам ҳуюм додам, гуфтам, ки бира, рӯзи душанбе зангат мезананд ай суд. То ҳамин рӯза ҳеҷ кас зангам назад. Худам даводав кардаистам, ки ягон адвокат биёвем. Мақсад ҳечи надорам, ман дар рӯи як пол кӯдаки майда қайди бихезем бирем, гуфтам. Ягон адвокат кормона буд кунам, бихезем бирем Тоҷикистон. Ман кӯдаки майда қайди кор карда наметавонам, ки бубрам кор кунам. Хуб. Ҳамин рӯз зурм омад, мисол дидум, ки акай Бобоҷон дар эфире, гуфтам, акаҷонам, хеле ман агар наози ягон адвокатам биёвен, корма буд кунам, майли, ма даҳанди сум нагзаронен, корм бучава. Ҳар як ҳақорате ки мекунанд, и бародар мегӯяд, ки чӣ навиштаи, бародар? Бобоҷон, модар тура чӣ кор карда, ки ай пушти ту иқа ҳақорат мешунавам? Агар ҳақорати ноҳақ боша, ҳақорат, ҳақорат ду сар дора, ба хучуна мерава, мефаҳмед? Зиёд наёб. Чиш кан, апаҷон? Хуб, бародаро, аз я бисмиллоҳ. Бобоҷон, ин марди зиндадил, меҳнаткаш, номунаи ҳақиқат, саломат бошӣ. Ҳусниддин, ҳазор раҳмат. Бисёр бад омада бо, агар натунӣ кор кунӣ. Даже рафтем посольство, додан амира, гуфт, наметавонӣ ки кай рафта, все равно тура Ин мегардонанд. вазбахшӣ надода? Гирифтум, гуфт, ки все равно мегардонанд, даниёт ҳамун даниёт мебурояд, ба раҳам рафта наметавонӣ. Бародари азиз, ман дар ҳамин пеши ҳамин кӯдакакам, дар ҳамин пеши ҳамин хоҳар шувака бинед. Ба хотири худо, ҳамҷа навиштааст дар ҳамин карташона як рубл, апа, бо маҳкам шид. Ман 1 рубле, 10 рубле буд, партои, хоҳиш мекунам, шид. Я бисмиллоҳи як кунед, иншалло, я бисмиллоҳ кунед. Ина Исфандиёр 500 рубл, Зуҳурбеки Мирзораҷаб 50 рубл, Зубайдулло 75 рубл, Равзатуллоҳ Ҳамидович 200 рубл, Ғаффор 100 рубл, Акрам 500 рубл, Баҳриддин Раҳматулло 500 рубл, Ятим Эмомзо иш хондем. Я бисмиллоҳ кунед, бачаҳо, я ба хотири Худо, ам пагарӯз ҳамун шаурма мехӯри, як рӯз ош нахӯр, ба хотири Худо хайраш ки бо худ рӯзи ҷамъа. Ҳазор раҳмат ҳаматонда. Ҳами дасти гуфти чи ма гирифти, ма 12 сол буда нашидам. 12 сол. Успеть накард. Сбербанк ай, бародаро, Сбербанк. Сбербанк ай. Что там, зарядник? У вас Type-C? Type-C дорӣ? iPhone хучай? Аз Душанбе Сити Парк гуфта мешава, намедонам, бародар ази. Салом алейкум, соз хуби, ака бобоҷон. Коля таҷик чӣ гап шид? Намедонам, бародаро, ҳамин мардум нависта истодиан охир. Ҳам блогерҳо мепартон, ҳамаро савол теширо инар. Ман ба хотири Худо пеши ҳамин модар омадан кӯмак кунам. Майлис. Как вам не стыдно говорить? Кадомит бовар надорӣ, биро бира. Бале, беҳтарин гап. Акай бобоҷон, картам бо карта ина дар ин навишта истода. Яки унами Ариана 0410 навишта истода. Ман бори ҳамин гап хабари зиёдтӣ нашад, худам ба худо хеста омадам дар ҳамин хараи дурод. Ман вақто гуфтам, акам, рӯз мерам ҷои кортон, гуфт меёвтон, намеёвтон, хайрият, эфир да биромаден агарин. Бародаро, 7588 рубл шид. Через Беларус мумкин буд то биромада. Охи қатъи кӯдаки кӯдак маъиб мешавад, кӯдак яксола иҷа даира ҳаро азоб кашида. Фикр на, бобоҷон, дар картаи ма ай суми худат 2000 карт. Мешавад Душанбе? Намедонам, Блогер ТВ. Ака бобоҷон, сози тинҷ, алҳамдулиллоҳ. Ака, як корхона дорам, як сум надода буд. 7888 рубл шид, бародаро. Инаҳа. Я ҳаракати як не, илтимос, ҳаракат не. Аз киҷои шумо, модар? Ай Кӯлоб, ай пеши Равшан. Бародарои азиз, кадмет ки нав дуромаде, хоҳиш мекунам, дар рӯи экран дубора мета бизанед, лайк мешавад. Ҳамро экрани телефонту. Як хоҳар муроҷиат кард, ҳозир дар эфир будем мо дар больница. Яъне ки гуфт, мондам дар ҳамиҷа, хозяйка м, хозяин ам ҳай мекунад ва худаш бояд Тоҷикистон мерафт, аэропорт гардонияш кӯдаки яксолааш қатӣ. Барои ки намес гап хабари зиёдтӣ накунам, ба хотири Худо ман хестам, қараҳа омадам, ҳозир дар пешишам. Ҳамин санҷидем, ина ҳуҷҷатош ҳамаш дар пеш моанд. Яъне ҳама ҳуҷҷатош дар пеш моанд. Санҷидам, ба ҳамон хотир карташа мондем ки кадам судоша халос кунад, ҷавоб шудем. Тоҷик аст. Ҳозир ҳамин ман агар намебурмадам ё ки бобои лангари як каси дигар, ҳамин хоҳар ба ягон блогери Озарбойҷон, узбек, дигар миллатҳо ки мебурмад, ба мегуфтанд, блогерҳои худмо мурдиянд. Ҳолате ки мо дастрас мекунем, алҳамдулилла, кӯмак мекунем, ба хотири Худо мо сабаб мешем, аммо шумо хизмат кардастед. Аллоҳ баракатон диҳад, касе гузаронда, бародаро. Ҳозир ина бо хоҳар дар пеш муштагиай. Файзалӣ 240 рубл, Наврӯзбек 200 рубл, Маҳаммад Тоҳир 100 рубл, Сино Хайруллоевич 500 рубл, Исфандиёр 500 рубл, Зуҳурбек Мирзоевич 50 рубл, Зубайдулло 75 рубл, Равзатуллоҳ 200 рубл. Ишча хунде общий ҷамъоҷам, алҳамдулилло, ҳозир уже 8128 рубл ҷамъш кардем, бародаро. Я бисмиллоҳ кунӣ, ҷамъ кунӣ, бирем борам ховрем, соат 12 шавай. Ба хотире ки ҳуҷҷатоша алиш карда буда, яъне ки паспорти пешакиш депортатсия буда, дар ин паспорташ, яъне қапиданаш гуфтанд ки, яъне ки чӣ хел кардам. Як бор ному фамилия алиш кардагӣ будам, 2020 сол ай Шереметьево депортум кардан, рафтам бо айсар паспорт алиш кардам дар ному насаби дига одам, хестам омадам, ки дар аэропорт рӯзи 13-ум ами регистратсияро гузаштанда ному фамилияи пешинаам биромад, гардонданам, мақсад коғазм доданд, ки ай суд файдодат мекунанд ё штрафат мекунанд, ё ки мисол маҳкам мекунанд, намеда. Ака, ман гудаки майдаки доштам, спецприём набурданам. Гудаки намешид, мебурдан спецприём. Ҳамон қари ки гудак дамирама гирифт, набурданам спецприём. Ба хотири ҳамин ман як ҳафта шидинам. Ба худо, худам гуфти чи чанд сми доштум, расход кам. Имрӯз бо посольство рафтам дар ҳамин боронӣ ва такси, ҳеҷ кор барор нагирифт. Бо хест ман рӯзи душанбе гуфтан, ака, бо рӯзи душанбеш дар мекунам. Ай суд зангам назадан, коғазе ки ай аэропорт доданам, ай суд бояд зангам мезан, мега ФСБ дамаде документҳои тра дидеста, бояд занг занад. Неки на зангам назестан, қати гудаки майда азоб кашидестам. Мегум, ягон адвокат биёвем, бирам, мақсад тезтар. Хуб, чера, бародаро, амиҷа 22 000 квартирашай, хотя бы 30 000-ш ҷамъ кунем, ки бо як суми хурданшам ҷамъ кунам. Расчёти 30 000 бигем, уҷа мо 8000 чанд қа ҷамъ кардем. Апаи, бо чи телефону блок шид. Ба хотири худо, ман хостам одам аз шавҳараш ҷудо шудагии хоҳар Толиб, ам 93 93 корхона қати занг зани, ам суҳбат мекунем, ака бо. Хуб, ина, бародари азиз, 9300 шид, алҳамдулилла. Як ҳаракати дига кунӣ, 9373 62 копек. Ба хотири худо, як ҳаракат кунӣ. Бале, Сбербанк. Ба хотири ин красавчик бис. Ха, 1 рубл шарт нест, ки ту 100 рубл парто, чанд суме зурту мераса, ба хотири худо. Ин, алҳамдулилло, 10 000 шид, бародари азиз, алҳамдулилла. Як борга бихонама, ки сум партофтаи сумина вазир. Хуб, Маҳамадшокир Тешалевич 100 рубл, Наврӯзбек 200 рубл, Файзалӣ С 240, Зуҳуршоҳ 600, Музаффар 145, Раҳмоналӣ 500, кия, Азизуллоҳ 100, Хайруллоҳ 500, Файзалӣ Шамсиддинович 100. Общий ҷамъуҷам, алҳамдулиллаҳ, бародаро, 20 000 дига ҷамъ, 30 000-аш ҷамъ кунем, 22 000 кварплата шабти, 8000 дига бо айди меем, гудакаши бо расход кунад, тамом, мебироем, мерем. Бародаро, ба хотири худо, я бисмилло бигӣ. Шербачаҳо медонам бисёрам, ҳамиҷа бачаҳои магазиндор неста, ягон та я бисмиллоҳ бигӯ, ба хотири худо, я бисмиллоҳ бигӯ. Мусалмонем ҳамомавӣ. Бачаҳои магазиндор, як бочаҳои бозор, яъне бизнесменоро дар назар дорам. Магазиндороам ҳастанд қарздор. Номерора додам, да WhatsApp нависти. Аҳамият шунати ӯ. Биё, Анасҷон. Анас. Ба худои, бобоҷон, корхона дорӣ, як хайри ҷория кун, намешавад? Соати 12 шава, да хайр неста, бечора. Ман сум намепартом, ман сум намепартом. Ина бибин, аз ким куҷо омадам, ина омадам ба ҳамҷара. Ҳамин номерои травматолог ҷой ёфтан намеёбем. Ҳамин масъалаи травматолог, яъне духтури шикастабанд, дар ҳамин Россия умуман тоҷик мушкилӣ сахт аст, барое ки ин травматолог рентген мега. Вақте ки рентген мега, бояд рентген аз чӣ ҷидо шавад, яъне бисёр больницаҳои бачаҳои тоҷик дар таи домоҳанд, бояд отдельно боша. Вақте рентген мекунад, бояд отдельно ҷо дошта боша. Ба ҳамон хотир травматологҳо кам мегиранд ҳамин масъалаҳоро, рентгенҳои калон, яъне ки ба ҳамон травматолог пул камтар. Мушкил аст, бародаро азиз. Бисмиллоҳ, як ҳаракат дига кунед. Анас, Анас, не ори. 10 600 рубл, 10 600. Я бисмиллоҳ биге, бародаро. Охир мумкин нест ай граница бурумадан. И через суд маҳкамаш кардан ба хотири закона нарушать кардан, ба хотири қалбакӣ кардани ҳуҷҷат. Статья 322 мара. Статья 322 шуна чиай, бо бизанед, худтон бифаҳмед. Статья Ай 322. ким кино кино омадӣ, фоиз мегирӣ. Аллоҳ лаънат кунад ҳамон Ман фоиз чӣ дар корам фоизгира ва гапҳо? Тамача Умед 03. Парвардигор хак, барои чӣ намери партофта? Э, бача, омада барои Худо, омадӣ барои Худо. Чӣ гапа, ака? Бародаро, Аллоҳ хор кунад, кадоми аққорат мекунад. Омин. Офарин, акай, Худованд фарзандота барои саломат бошед. Номерош боша, ака Бобоҷон, ягон ташати номеро кия? Бобоҷон, беҳтарин инсоне будай дар время хисрат. Худо намеяд ай соат. Чӣ гапа, ака? Аққорат, бародаро, шахсое ки нав дурмаде, як ҳозир ман дар эфир будам, дар даруни больницаи мӯи сарчаспонӣ, ки модар дурмад, гуфт, дар кӯча мондагием, яъне дресарш ки агар шумо нате, хазайн ҳайш мекунад. Амиру сурум карда буд. Ва аз аэропорт гардондиянаш, гиря кард. Ман барое ки ҳамин гап хабару фитнаҳои зиёд нашавад, ман хестам, ба ҳамин ҷара ба хотири Худо омадам, ба ҳамн хотири 1 рубла, 10 рубла, чи ба 30 000 да. 10 900 рубл, бародаро. Я бисмиллоҳ як не эфир часп. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Хуби, тинҷи, ҳазратҷон? Аз бачаҳои Калифорния ша. Ҳазратҷон, ин сагҳоро аҳамият натиҳен, фақат ба пеш, бобоҷон. Аллоҳ саломат бошӣ, Аллоҳ нигаҳбон. Э, бародар, наметонен хайр карда зала? Бале, роҳнамо, Аллоҳ хор кунад. Бачаҳо, ба хотири Худо, я бисмиллоҳ бигӯем. 20 000 дига. Ҳамин бачаҳое ки партоф, биёи, хел мекунем. Медонам ки апаҷон шоки борис чи. Ҳами бачаҳое ки партофте, медонам, 100 рубл, 500 рубл, хел 1000 рубл, ака дига ҳеч ка намепартоем, хел ҷамъш менем. Ба хотири Худо, бисмиллоҳ мегем. Ҳар як кадому 100 рубля, 200 рубля, 20 рубля, 1 рубля, як бор га бисмиллоҳ мекунем, мепартоем. Кадме партофте, илтимос, ҳамҷа плюс бумоно. Фақат кадме партофтагӣ пешакӣ не, ҳозир партоф. Хуб, ман як борга мехонам одамои партофтагӣ нава пери. Як борга мехонам. Хуб, Хайрулло Азизуллович, 500 рубл, Файзалӣ Шамсинович, 100 рубл, Юлдош Ибодович, 50 рубл, Сайфуддин, 500 рубл, Негматов Негмурод, 200 рубл, Ҳаким Аслидинович, 100 рубл, 1000 рубла дига омада. Нуму фамилияш толе перевод по СПБ навистагия, нумуш набурмадагиай, шояд баъдак буроянд. СПБ бумадагиай. Насиба Асламона шумое? Камолова Насиба Асламовна аз кадме омадагия, кадом модаре? Алло баракатон. Хуб, общий ҷамъу ҷамъ, бародаро азиз, алҳамдулиллаҳ, 12 000 ҷамъ шидна, бародаро азиз, 12 000. Я бисмиллоҳ я бигем, бародари азиз, 12 000 ҷамъ шид. Я бисмиллоҳ, ба хотири Худо, шерои нар. Хуб, ина Заробиддин, 167 рубл, ина рафт. Салом, ака, чӣ гапа иҷа? Барои чӣ сум ҷамъ кардастӣ? Модарҷон, як бор гап биге, ки чӣ, аз куҷои вақт. Ассалому алайкум ҳаматон, дакаҷоно. Гӯш куне, ба диққат, айсар бу. Ассалому алайкум ҳаматон, дакаҷоно, апаҷоно. Ман шаҳрванди Кӯлоб ҳастам. Ай Пеши Равшан дар хонамон. Рӯзи 13-ам билет доштум, аэропорт рафтонданам. Ба хотире ки паспорт алиш карда омадагӣ будам, ҳам бои паспорти дигарим қатӣ то 2027 запрет будаям. Рафтум аэропорт гардонданам. Кӯдаки майда қатӣ, кӯдаки яксола қатӣ. Ҳозир ина бояд адвокат бигирам, мисол корма бибинам. Гуфтан, ай суд занг мезанем, ай суд ҳеч кас занг назаданд. Хозяин ам имрӯз занг зад, ки хонаро холӣ кун, ман квартираам гирифтагиам. Як ҳафта шид, мақсад истодагиам, сумша надодам. Ҳамин рӯз зурм омад, биромадам мисол рӯи экран, ки якай бобоҷон, гуфтам, мисол биёен ёрдам кунед, ман ақаллан ҳаминҷа сирм накунам то кором буд шидана. Гуфтижи ки зурм омад, биромад. Магар як ҳафта шид, ман об дидам, дар парайрон дари ба дари отдел гаштаистам, ки як кас ёрдам кунад, бирам. 12 260 рубл. Шиниде, бародар, акай бобоҷон, ҳамин подписчик ота бугӯ, канали маро дастгирӣ кунанд, Кана ТВ Қумсангин. Бародарам Қумсангин, бародара баъд баъди ҳамин сбор ба дурӯи каналш тамошо кунед. Зиғ нашав, зиндагиша худаш вайрон. Мара кӯдаки майда қатӣ агар кор мегирифтам, ман барвақт мебуромам, кор мекардам, не ки намегирам кӯдаки майда қатӣ. Ҳеч ка нест, ки ман кӯдакма бимонам, бубурам, кор кунам. 13 260 рубл, бародаро, алло баракатон. Я бисмиллоҳи гакни. Хуршед Бегумуродович, алҳамдулилло, ина бо партов. Я бисмиллоҳи гакни, бародаро, иншалло ҷамъ мешавад. Мо дар шаҳри апа, дар метрои Шолкова, мо ҳаму тарафи Лублино ба ҳамҷа равам. Ака бобоҷон, мега, шу надора. Ин савол бисёр омадаистен, маҷбур шудем, ки хита пурсам, апаҷон. Не, надорам. И апа диёнбора паспортша алиш кард, ҳамроҳи кӯдаки хурдсол барои кор омад, ки кор биёвум, ки кор қатъи кӯдак нагирифтанаш. Хуб, бародаро, бародаро, баъди эфир дар канали инами Қумсангин ТВ бидроед, чикор кунед? Подписаться кунед, бародаро, битамошош кунед. Алло баракат. Я Усмон, салом алейкум, брат, сози хуби, чӣ гапа? Амҷа як хоҳарака ёрдам кардаистем, ба хотири худо як ҳаракат кунед, иншоалло. Ҳамин 15 ҳазори гашт монда, 16 ҳазори гашт монда. Акай бобоҷон, худованд аз шумо розӣ бошад, дар ҳаётон баракате, саломат бошед, бародаро. Иншоалло як ҳаракат дига кунед, ҳам 30 ҳазорш ҷамъ кунем, иншоалло мерем, бародаро. Ба худо манам ҳамин раи дур хестам, омадам, соати 12 шаб, баъд хунам хоб бошам. Манам 13 600 рубл шид, дӯстони азиз. Хуб, як ҳаракат дига кунем, ба хотири худо, дӯстони азиз. Ҳасан Собирҷонович, 200 рубл. Хуршед Бегмуродович, 1000 рубл. Ҷамол Мирзомуддинович, 70 рубл. Ҷамахон, 100 рубл. Заробидин, 167 рубл. Бисмилло, як ҳаракат дига кунед, бародари азиз, илтимос. 15 ҳазор дига чӣ? Акай бобоҷон, чо надошта бошад, ҷош кунед. Ҷо да ҳамиҷа дора, ҳама чиз чораш да ҳами квартирашам. Ин маълум мешавад, ки руша биё. Икром, бира айдимиам хоҳар апай худача, парвардигор хоҳарота ранга мекунад, алло лаънату кунад, иқа бад ҳасте шумо. Акай бобоҷон, номрои картатун? Ина номрош ҳаминҷаам хоҳар Аряна навиштаи сода, ин 955 4 8, дар метро Шолкова. Ман мӯҳ мебурорам. Ҳақорат накунем мардум. Магар хоҳар надоред? Бале. Апаҷони, кодшаҳое ки маҳкам шид бо. Кӯдакш чанд сола? Кӯдакш 1 сола. Бародаро, як бисмилло бугӯ, як бори дига ҳаракат кунед, хоҳиш мекунам. 13 600. Мо, алҳамдулилла, ай нол ҳами қаш кардем. Я бисмилло дига бугӯ, як ҳаракат кунед. Ака, Коля Таҷик чӣ шид? Э, бародаро, ҳамун шахсое ки видео кардиян, Коля Таҷика ҳамаёра пурсе. Хайб нақапидем, мо кор надорем, информация, маълумоти хуб надорем. Бародаро, ман чӣ хел бихезам, дурӯғра дар экран ҳарчи бугум? Да ҳақ шуда о кунӣ, итарш кунӣ, утарш кунӣ, мегӯй Коля ми. Ман шуморо гапи ганда гуфта нестам, шахсое видеош мекунам, ҳамаро гуфтаистодам, ки ия куҷо, ай Тоҷикистон, духтар тоҷик, ай тоҷик, бас нест, тоҷик мусалмон ай, бас нест, аз куҷо ай? Ҳозир бугум ай ғарм ай, бугум ай Ванҷ ай, бугум ай ҷай, ай Кулоб ай, бо мегум миллатбозӣ карда суди. Тоҷики хоҳари бечора хим дар ин қади кӯча ай, ҳамя ҷамъгир кардан, роҳӣ кардан, ҳамин кори мо чи ай? Кори бад аст? Не, алҳамдулилло. Хуб, бародаро, 13 860 рубл. Билет дар кор нест, ба хотири ки оли кори ба статья чанде, хоҳар? 322. 322 маҳкама, статья 322 ра бизанед, ҳамин Кодекс Россия чӣ мебурад? 200 000. Оли штраф дорад, корш бисёр ай. Худои ки раҳм ба мегӯдак мехӯрам, қа штраф намекунам. Ҳамин касет кӯмак карда наметавонӣ, ба хотири Худо барои баре хомӯш кунед, бидури як кино тамошо. Апартовай чандонора. Ки нависа истода? Ки мана чӣ нависа истода, нафаҳмидаистам. Абдуқодир, аз Худо битарс. Апаҷ, мо як бор кушош ки расид. Намбра, баъд отчёт супорида метонем. 14 110 рубл, бародари азиз. Хуб, як ҳаракат дига кунӣ. Хуб, хоҳиш мекунам, бародари азиз, ба ҳисоби худмо 16 000 дига дар кор шуд, 16 000 рсӣ. Ака, модари хушбахт нависага, ки ака, биё хонаи ман, ҳам кӯдакша нигоҳ мекуна, ҳам кор мекуна. Ман зани тоҷик ҳастам, жил ан дур набор. Ака Бобоҷон, чӣ мерава? Хуб, модари хушбахт, ин ҳамин рақамҳои чанд буд, рақамҳои дастид? Ба рақамҳои дастиш занг бизан: 926 94 94 323, 926 94 94 323 занг бизан, модар, ин ҳамҷа суҳбат кунед. Беҳтарин пешниҳод кардагӣ, беҳтарин пешниҳод кардагӣ, модар. Бахшиш, ми смсро успеть накардаистон бихонам. 926 94 94 300 чанд? 323 занг бизан, модар, ҳамҷа ина суҳбат кунед, ҳамҷа хитон занаки ба занаки ту. Ҳозир чиш кунӣ, гӯдактона бити, хӯрок бирава, бира заряд шумо ки. Хуб. Алло, салому алайкум, модар. Шукр, шукр. Положение ша намедонам, ами худаш қатъи суҳбат кунем, ҳамун занака то мурданша суҳбат кунем, баъд бире заряд ш бизанем. Ассалому алайкум, апаҷон. Успеть накардесудем. Назапа, раҳмат, шумо сӯзем, хубе? Шумо дар кадом тор, ягон Усмон дуре ё наздик ай метро Шолкова? Ки апа мега, ягон чи хӯрданӣ биёрим, ман продукта. Бародаро, ҳо, касе ки хӯрока метунӣ, ҳозир бигире, биёре, адресҳоро метим. На, ин ҳам хӯрданӣ дора, ягон чӣ надора, ба хотири худо. Бародаро, биёе, ба хотири худо, касе чизе дори, биги, биё. Салому алайкум, ака, ҳамин ягон чӣ хӯрдани барем ша. Ҳо, Усмон, биги, чизе дори, биёе. Касе метуни хӯрока, касе метуни ба кӯдакша пӯшок биёре, ба хича пӯшок биёре. Бо чӣ ту бугум? Ина ҳамин кадмед марди, марди, бихе, биё ина, бародар. Иншоалло, суми квартира ҷамъ меша. Куб дура бургаз биёр. Чанд сум ҷамъ шид? Баъд бира да заядиш бизан то чира. Бародари азиз, алҳамдулиллоҳ, 14 000-у зарята даже зарята 14 510 рубл ҷамъ шид. Заряти хоҳар мемурад, зарятакш вайруни ҳоз да заряд бурада, уҷа бизанаш, қапаш. Ҳоз як замон шумо партофтан гире, хоҳиш мекунам. Ҳоз заряд бизана, бо дарси суҳбат кунем. Колия Тоҷик дастгирӣ накарден, мурд ай дасти дастҳои шуморо алло лаънат кунад. Қати ҳаму Коля Таҷики. Охи, Коля Таҷик ба мо чӣ кор дорад, бадбахт? Ман ба тира судум, прокурорум, чиям, бадбахт? Бирадим ям блогерои қанчиқе ки ну мушак гирифтаистум, пеши ҳама бира, гапоро бизан. Марди, пешим биё. Як замон, апаҷон, полный хомӯшиш кунӣ, теста теста заряд мегири. Як замон хомӯш кунӣ, иншолло. Бародаро, ба хотири худо, 1 рублай, 10 рублай. 14 500 буда, 14 500 буда, бародаро азиз. 15,5 ҳазор да модар кора, 15 000 дига тамом. Хоҳиш мекунем. Кадмед гуфте, продукта биги, биёрш. Ӯ нигер охир бирафт. Ҳамин кадмед мардаки ин ҳозир адрес ҳамин модар биёй. Кадмед гап дорӣ, бихезе, ба пешма биёӣ. Кадмед метавонӣ продукта биёрӣ, хӯрок биёрӣ па кӯдакша. Ина чӣ мехӯрам? И банка каниша, ҳам банка ҳам ния ҳамин ина ҳами ния бигире, биёреш. Ина кадмед ҳозир мардаки бихе, биги, биё. Ина ҳамиё бигире, биёреш. Ина кадмед ки бо шароит дорӣ, михе ина. Ман ба хотири Коля гиря кардам, ба хотири Коля сум ҷамъ кардам, ба хотири Коля ҷигаром сӯхта, ба хотири Коля ман, алҳамдулиллоҳ, чӣ мегӯянд, хизмат кардам. Бародарам аст, бародарам бурд ва мемона, иншаалло. Чизое ки шумо намедонед, дар рӯи экран мо гуфта наметонем. Биё, гапи зиёдтӣ назанед. Хуб, бародаро, биё, ҳамин кори Коляро ҳамҷа накашед, бародаро. Барои дими ҳамн қанчиқое ки ҳамун блогерои қанчиқе ки ҳамая видео карда истодиян, ҳамаёра биге. Шумо вақте гав мезанед, далели якҷо доред. Хуб, Коля Таҷик, масҷид қавр боло. Мардаки бихе, биё дабари мо инҷа рост биям, модара ёрдам кунӣ. Ана бе, мегум, ҷавонмар будай. Накаб, накаб, накаб. Сумша ҷамъ кардем. Ё таҳматан, э бародаро, валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, ки се қасами ҳонисӣ аст, аз тамоми кору бору айпастӣ баландӣ падараш хабардор буд. Ба иҷозати падараш сум ҷамъ шида буд дар картаи Абдуҷаббор. Сум супордагӣ амакош, авлодош, авлодои ба ному нишон дора, алҳамдулилло, яъне авлодои хуб дора. Қаврта мекунанд. И гапо таҳматан дар ҳаққи мо, бародари азиз. Одами гунаҳгора мемонам, та бигарда, мекушанад, қаврта мекунанд. Ӯ мардако номус доранд. Накунӣ, ҳарчи як гап назанӣ. Чӣ дар кор гапи зиёдтӣ? Ӯ қанчиқҳои гав мезананд, ҳамин фақат бубине, ҳамун қанчиқҳоро фақат рекламаҳои худшона заестиянд. И хеш иҷа биё ва иш итака ва иш ина, хеле реклама заеста, сум кор карда. Бас кунед, аз барои худо. Ҳозир мо оҷа ба сари ҳамин модара сум ҷамъ кардастем. Битунед дар ҳамин картаи модар сум баршоед, мегум, ҷавонмарди ту. Чӣ дар ку гапи ҳоли? 929 955 4 8. Бародаро, сем Шарифа, боро чи айтиб? Ман қанчиқа нест, матед. Қанчиқа ду се бор гуфтем, на баро, ина барои эфир чақ-чақ кунем. Чӣ дар кор гапи зиёдтӣ? Салому алейкум. Алейкум, бобо. Алейкум салом, бародари азиз. Бародарои азиз, Аллоҳ баракатон тия. Раҷаб, ҳамин кадме нисбати Колия Тоҷик гап дорӣ, мардӣ, мехоҳӣ, ки ҳақиқата бифаҳмӣ, биё пеши ман, биё корхонаи ман, буга: «Кай бобо, ман я мухлисам ё я подписчикам, я бародаре, ки ҳамин кор мана понятно нест, ман тира бирорам, нишон бидим». Ӯ чизое, ки дар ӯ ҷоҳои паси экран, рӯи экран борем, бадном кардани миллати худ меша, мусалмоно меша. Накуне, бародари, ҳар чиз шерина. И учебник посоветуй. И учебник. Хуб. Включим. Хуб, бародари азиз, чӣ кунӣ, бародаро? Хоҳиш мекунам, як ҳаракат дига кунӣ. Нақабидасе, хоҳар, қапшия баро, кам ҷамъ шава. Бародари азиз, дамо 15 000 дига дар кора, ба хотири Худо, як ай, 10 ай. Хуб, бародари азиз. Бародаро, фаҳмо, Раҷабҷон, ама тинҷай. Салому алейкум. Дар ҳақ, бародаро азиз, ба хотири Худо, як ай, 10 ай дами карта партое, илтимос. 15 000, охина 15 000. Бародари азиз, ба хотири Аллоҳ, як ай, 10 ай партофтан бигиред. Хуб, 15 000 дига, ки ҳамин модара мо қатини кӯдаки хишраку ина махта бин, ина еби дидӣ дик. Илтимос, бародари азиз, ман хоҳиш дорам. Сума, бародаро, кадмед, ки агар имконият дори, бихезе, биёи, бародаро, ай пеш авқота ягон ба ҳамин кӯдакша ягон авқотак бигире, биёи. Нияш меган, чиш меган, ия ина бо ай чи буда, ай савзиву ҷаҳвариву капуст буда, ам хеле чува эфир. Салому алейкум, салому алейкум. Паспорти тоҷикӣ дорум, дар паспорум русӣ кушода, нафаҳмидам. Хуб, и кӯдак падараш мисли ҳамун шахсое, ки мегиранд, духтарои тоҷика истифода мебаранд ё хоҳароро шикамошро дам мекунанд, ҳомила мекунанд, мисли ҳама ё. Саломат бошӣ, Лутфулло. Билетча нагир, барое ки оли кори хоҳар ина суду судбозия ба статья чанд гуфтӣ? Ба статья 322 хоҳара оли аз Россия буромада намемонанд. Хоҳиш мекунам, чикор ку, ина битунед, ҳамин карташу ёрдамшо кунед, то ҳамин хоҳар ҷобаҷо шава, яъне ки адвокат ина боз нишонтон метим, неҷа навиштагӣ будааст. Инаҳа, бародари азиз, инаҳа: предупрежден уголовную ответственность за незаконное пересечение государственной границы Российской Федерации во составе со статья 300 322, видишь, 322 Уголовный кодекса Российской Федерации, Мусоева М. Инаҳа маҳкама, ина скриншотш кине, бихониш, ягон юриста нишон бидӣ. Ҳамин 100 рубл мепурсем, ай шумо намепурсем. 100 рубл меге, намеге, ҳамоқа меге. Да конкурс куно, 1000 рубл, 10 000 рубл, 100 000 мепартоӣ, парво надорӣ. Баъдурое ки медунӣ, субоҳ ба гуфти худтон мошини қавр барои ҳарм мезанед. Ман гапи зиёдтаиз назанда нестам. Ягон кас ҳамиҷа агар бехатеве конкурсбоз, ман имрӯз я боло хоҳарҷон бигирам. Не, шумо хомӯш кунед, я боло бигира, ки мақсад мардум отчёт дода бутуне, бо нагӯям, ки сад сад ҳазор ҷамъ кардан. Саросима наша, апаҷон, ба ҳазор ман оли дамиҷам. Хуб, чида будем? Бехатеве конкурсбоз. Ман гапи зиёдчиш гуфтани нестам. Ман имрӯз дина се-чор рӯзи да смс нависдодумаш як бародар. Хай, и бародарам бегуноҳ нест, гунаҳкор дар ҳолате, ки химор бозӣ кард. Худованд нишонаш додам, хел сиву чанд ҳазор партофтагӣ. Ман навиштаи содумаш, бинавис, голосш кард. Ман кор надорам ба корот, гуфтам, сумеем бародарро баргардон. Агар касе ки мешунаве, бародар, бирасонеш, ки ман кор надорам ба ягон конкурсбоз. Аллоҳ ҳидоятшон кунад, баъзе шиносон бародаранд. Суми мардума бар бигардона, фанду фиреб накунӣ. Ҳамун кори ҳарома мекунӣ, ҳамун конкурса бозӣ мекунӣ, понятно, но ҳамун суми мардума ҳарама ҳалолай битие, ҳамеша фаншу накунӣ. Бехатеве ман видео карданӣ нестам. Ина ман хабардор кардам, дар голос кардам, бача шӯхӣ набара. Ман видео кардам, дар конца мерам. Баъд дигар на тағовут бозӣ фоида дора, на уголовник, на қавр балоед, ки мардума угрожать мекунӣ. Ман ина боз мегӯм, ба хотири мусалмон буданат, бародарту мегӯм, конкурсбозӣ кадмет, конкурсбозӣ мене, боз мегӯм, корто надорам, аммо вақте ҳам кори ҳаромо мекунӣ, гунаҳгору харидоронам гунаҳгоранд. Нахаре, бародаро, ҳаром аст, аммо чӣ кор кунӣ? Суми мардума битӣ, мошинои мардума битӣ. Ба мара муроҷиат як қиёмат меояд, аммо ман дар ҳамин тема дуромаданӣ нестам, барое ки хай худаш ҷазира, пасаш ҷазира, корош ҷазира, одамошам ҷазира. Ҳоҷӣ, ассалому алайкум. Чӣ ба ҳама ҳақорат мекунад? Ҳар касе ҳақорат мекунад, қиёматаш худаш медонад. Ман ба ҳеҷ ка кор надорам. Ба хотири Худо соати 1 шаб хестам, пеши ҳамин модар омадам, кӯмакш кунам. Ба хотири Худо мебурам, мерам. Хуб, Шерали, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Бародаро, бисмилло, як ҳаракат дига кунем. Бародар, як бисмилло дига. Мега, бобоҷон, як Нигера як шапалоқ назадӣ. Нигера хак эди шапалоқ хӯрда буда, ки мо да ҷа нагуфтем. Мемонанд уҷа. Шаҳдодомаш кӯдаки ами Русия, и дар ҳамҷа таваллуд шуда. О, шаҳдодомаш Русия, бародаро, ина. Печати сирх дора. Салом алейкум, бобоҷон. Ҳиҷома барои зана кор мекунанд? Ҳозираша намекунанд. Ну, як хоҳар аст, бихоҳӣ запись кунед, ба запись ме, а? Се гуфти, апа? Ба хотири кӯдак гирифта истодаи? Шералӣ, Шералӣ, ҳамин ман номаъқул бошам, Аллоҳ лаънат кунад мана. Агар не, шумо хуб мешавад, туғри? Бале, мӯи сар соз шуда. Лайк ҳамоне мешавад, дуорам кунем мешавад. Касе сум надорӣ, муҳим нест, ки шарт не, маҷбур сум партоӣ. Барои чӣ сум ҷамъ дорӣ? Барои як модар ҳаминҷа қати кӯдак шай, бигем, дар раҳ мондагӣ. Мо 30 000 ҷамъ кардем, уҷа 15 000 ҷамъ кардем, шугар. Ҳамин кор як хеле дар ҳам ҷогад ёнбоши, менависӣ, приятно шуморо ҳамин чизо. Парвардигор ҳамин одаме баде, ҳамин ҳоли хоҳар дар сари хоҳару модаротон, ки баъд бифаҳмед, ки чӣ дард аст, не? Печати сурх, падараш шаҳрванди Русия аст. И падараш дар куҷое вообще кӯдака? Яъне ки ҳар нафаре ки кӯдак таваллуд кунад, ҳаминҷа агар ҳаракат кунад, шаҳрдорнома мегирад. Муҳим нест, ки падар шаҳрванд боша, набошад. Бале, аҳамият надиҳ, бекорани мардум тамошо накун. Бале, касе намефора, биробре. Шералӣ, мефорад, гапи сахт бизанам. Гапҳои коғазпечи бисёр дорам ман. Дар кор шуд, ами эфирам ҳақоратат мекунам. Бира, аз барои Худо чизе нагӯм. Барои чӣ ҷамъ сумка ҷамъ кардасе? Барои ин ҳамин касе нав дуромада, ин ҳамин додарча қатъи модар дар кӯча, бигем, мондагия. Бояд Тоҷикистон мерафт, ки аз чӣ гардонданаш аэропорт, ба хотире ки ҳуҷҷатҳои қалбакӣ, яъне ки чӣ кор карда буд, паспортча алиш карда буд, депорт буд. Ба он хотир қапи дар даст хӯрд. Бояд ҳуҷҷатҳоша соз кунад, адвокат бигира, барои бо истоданаш дар кор, кӯдакша сер кардан дар кор. Касе сум надоре, илтимос, дуо кунӣ. Касе имконият боша, хӯрокш биёре. Ин ҳамтари кӯдакш ҳамҷа гишнаву ташна, худаш канун да ҳамҷа мондагӣ хӯрдае. Чӣ бигӯм? Акай Бурон, шумо дар роҳи ҳақ ҳастед, иншалло, иншалло. Тоҷдор таҷик камтар маълумот дар Болаи колаи таҷик маълумот надорам. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Алейкум. Хуб, алейкум салом. Ами гапҳои безеба нагӯ, кори ами хоҳара бош кун. Бале, акай бобоҷон, лабай, лабай. Ҳоҷӣ, дар ҳаққмон дуо кун, соҳиби фарзанд шавем. Парвардигор ҳамаи моро соҳиби фарзанд, баъд фарзандам шид, ина мисли ин бачаҳо бетарбия нашаванд. Кӯмак кардан метавонад айдими ин хоҳар дар куҷо? Дар метрои Шолково, бачаҳо, дар ин бачаҳои бозори Мандарин кадмед бошед ҳамиҷа, агар ки ин бозори Мандарин як қадам раҳ будааст. Биёем инҷа, иншоалло, дар ин пеш суҳбат кунем. Ягон хӯрокш биёре, хоҳар хӯрокам надора, ба худо. Ина ин ҳамиҷа қанун бечора ҳамиҷа се хӯрда, ҳечи надора хоҳар дар ҳамиҷара. Инам гудакша ҳами хеле харидай. Эм ния ния битуни ба хотири худо биёӣ. Бачаҳои азиз, я ҳаракат. Телефон гирӯна? Я бор Сбербанк будро чанд сум партам? Обновить ки хел саросима нашавад. Бачаҳо, як ҳаракат намекунед ба хотири худо. 15 000 дига дар кор. И кори хоҳар 22 000 квартира шай, мо 5-6 ҳазор дига барои продукта харид кутем, ҷамъ кунем. Тамом қаб. Ман намедонистам, ман дар больница дар ҷарроҳӣ будам, ай ҷарроҳӣ хестам, ростакӣ ҷа омадам. Мегӯяд, худат ягон хӯрокаш навардӣ. Худаш омада, ҳазор бор шукр. Хуб, бародари азиз, 16 100, 16 100. Як бисмиллоҳи дига бигӯя, ҳаракат дига кунед. 14 000 дига дар кора, бачаҳо. Салому алейкум, акай бобоҷон, Москвадаи? Бале, Москва, метро Шолкова. Ин ҳамиҷа Муроджон 30 рубл, Бахтиёр Зокирович 1000 рубл, Комронҷон 100 рубл, Шаҳзод 70 рубл, Маҳкам 100 рубл, Муҳаммадамин 300 рубл, Зиёдулло 200 рубл, Қурбоналӣ 200 рубл, Маҳаммадсолеҳ 50 рубл, Ҷаҳонгир Ҷамолов 200 рубл, Ғолибшоҳ Кароматов 200 рубл, Иззатулло 50 рубл, Шарифалӣ 150 рубл, Ҳасан Соҳибович 200 рубл, Хуршед Мегмуродович 1000 рубл. Общий ҷамъоҷамъ, бародари азиз, 16 110 рубл. Я бисмиллоҳи дига кунед. 14 000 дига. Номери Ариян қатъи занг зада мешавад? Ариян ки намедонам. Ариян ҳамҷа бечора хизмат кардаиста. Ҳар чӣ наге, бародар. Ассалому алейкум, бародаро. Я бисмиллоҳ. Ассалому алейкум, суди тинҷи? Алҳамдулиллоҳ. Шаҳбоз, барои чӣ пул ҷамъ дорӣ? Барои як хоҳар дар ҳамин кӯча мондагия, барои ҳамин. Фаҳмида тониста истодам, бародаро. Ҳар шарте ки ҳар замонам хоҳар гап зана, ҳамҷа суратша нишон бидем, кӯдакша нишон бидем, то бовар кунед. Вазъият чӣ хел мешавад баъди якум, намедонам, бародаро азиз. Иншоалло, ҳамон бозор бирава, иншоалло, ёрдамаш мекунанд. Хуб, машоалло, беҳтарин кор, саломат бошӣ. Инам номроша хоҳар нависта истодай: 929 955 4 8, Сбербанкша. Як ай даҳай хоҳиш мекунам, бобоҷон. Ҳамноми бача як сервисай реклама мекунӣ? Иншоалло. Фақат ҳозир ин кори хоҳара бедор чӣ кунем, хобмо гирифта, бирем хоб кунем. Ҳоло ним соат раҳ бо мо мерем. Ҳозир агар болои ягон ҳаромбозӣ мешуд, ҳозир ҳамҷа ман бигӯм, ана 50 000, 500 рубл парто, 2000 мегирӣ. Хеле дар як қиёмат мепартоянд. Биё, гапи зиёдтӣ назанем, хоҳиш мекунам. 1 рубла, 100 рубла натунед, дуо кунед, натунед, дар рӯи экран бизанед, ки лайк шава. Пара билет гирифтан дар кор нест. Ҳозир суми квартираша ҷамъ кунем, вай ҳамин ҳуҷҷатҳоша бигира, соз кунад, ки дар кӯча намонад. Тамом. Не, Комрорам дарахша надорам. Тика он нағалта. Дар Россия чӣ хел намезанад. Раҳмат, акай Бобоҷон, саломат бошед. Бародаро, ақаллан 10 рубли партоен. Хоҳиш мекунам, ҷа 200 нафара. Наку. Я бисмиллоҳ. 16 500 рубл, бародаро. Я ҳаракати дига кунем. Хуб? Я ҳаракати дига. Ту чӣ ҷугӣ гишна бо талбида гузаштӣ? Саид, Саидҷон, Парвардигор хоҳарта ранги ҳами гишнаву ташна дар кӯчаҳо бибинам. 200 зарби бародари азиз, ҳозир инамҷа задам 150, ин 160 нафар, 150 задам. 150 одам ба хотири Худо, фақат фақат ба хотири Худо. Ина 10 11 одам ша ус кардам, шояд да картаҳошо доранд, надоранд. 150 одам агар 200 рубли ҳозир ба хотири Худо партоянд, 30 000 ҷамъ мешавад. 200 рубл. Я бисмиллоҳ бигем, ҳамин 200 рубли дар роҳи Худо хайраш кунед. Медонам, чанд кас 500 партохтӣ, 1000 партохтӣ, Аллоҳ баракатон диҳад. Ман маҷбур накарда. Агар имкон боша, медонам, дига ҳеҷ кас намепартояд. Медонам, 10-12 кас шам хейтере баднавис аст. Агар мо ҳамин 200 рубли партоем, 100 рубли партоем, 15 000 мешавад. Биёй, бисмиллоҳ кунем, дар ҳамин нимишавӣ ба хотири Худо. Я бисмиллоҳ бигӣ, модар, чӣ буд, Сбербанк борга. Я ба хотири Худо бисмиллоҳ бигӣ, 100 рубли партоӣ. Касе надори 50 рубли, ҳамин бачаҳое ки ҳамҷа партохтагӣ шероинар, я бори дигар. Ина 16 800 шид. Я бори дигар, бародаро, ба хотири Худо. Ина Нуриддин 200 рубл, Ҳамза 100 рубл, Мираҳим 100 рубл, Аскаралӣ 300 рубл, Муроджон 30 рубл. Хай, таҳша хонда будем. Бародаро азиз, бисмиллоҳ, ба хотири як хоҳар. Хоҳарҷон, худ як бор гап зан, кӣ ҳастӣ, чӣ ҳастӣ, як бор гам та бугӯ, то ҳамин бародаро бифаҳманд. Ба хотири Худо, баъди ҳамин сухани хоҳар, картаҳоро ҳамин Арьяна хоҳар нависта истода, 100 рубл, 200 рубл, я бисмиллоҳ бигӯ, рафтем. Ассалому алайкум, акаҷоно, апаҷоно, ҳаматонда. Ман клоб мешавам. Ман хеле паспорт алиш кардагӣ будам, омадагӣ будам то 2027 депортам. Билет гирифтам, рӯзи 13-ум рафт ва аэропорт гардонданам. Мақсад, гуфт, депортат биромад, ному фамилия алиш кардагӣ, гардонданам. Омадам, фақат гуфтан, ай суд зангат мезананд. То ҳамин рӯз аждат кардам, ҳеҷ кас зангам назад. Гудаки майда қади азоб кашидесам. Ман квартирама супорида будам, бо хазай назора кардам, раҳм дод. Ана ки суми квартирама бигзарон, мега, нагзаронӣ, ман квартира ёфтам, бигирам. Ҳамин рӯз срокум дода буд. Ҳамин рӯз посольство рафтам, ёрдам кунем, гуфтам. Мақсад, мара ай суд занг назадестан, чӣ кор кунам? Гуфтан, рӯзи душанбе вай адвокатат метиҳем, рӯзи душанбе корта ҳал мекунанд. То рӯзи душанбера гуфтам, акай, квартира сирам накунам, гуфта. Ҳамуда акай Бобоҷонда муроҷиат кардам, ки мақсада кам хеле кас ёрдам мекунад, барои Аллоҳ, гуфтиши, ба хотири ҳамин гудак. Ман гудакам яксолаи майда, мақсад, ман наметавонам бубрам, кор кунам. Барои ҳамин зурм омад, биромаду, мақсад, гуфтим, ёрдамон кунед. Хуб, бародаро, алҳамдулилло, ина бачаҳо гузарондана сар карданд. Имрон 200 рубл, Абдуҷалол 200 рубл, Далер 200 рубл, Ҳамза 100 рубл, Нуриддин 200 рубл. Общий ҷамъу ҷамъ, алҳамдулилло, бародаро азиз, 17 500 шид. Я бисмиллоҳ кунед, ба хотири Худо. И касе хетерай аҳамиятш натиҳ, ё дилошон ғажд аст, намедонанд, ки Аллоҳ чӣ гуфтааст: дар роҳи ман хай ки, а як ҷое метимад сад ки худа дарак намеоӣ. Ба хотири ҳамин Худо, ба хотири ҳам тифлак, соати 1 шавай, ба худо, 12:30 шава, ма дар ҳамин ҷамъам. Касе чизе менависа, гап задан бигира, бад мега, хуб мега, ман бигзор талбанда меге, ҷугӣ меге, чизе меге, биги. Бигзор, ба ҳам хотири ҳамин модар ман ҷугӣ, ман ҷугӣ, ҳеҷ гам не, не ки ба хотири худо ман омадам. Худо, ҳар одам ин соата намеояд, хова чи мисол гапи лишний чи дар кора. Ба худо, як бор гуфтам, ами эфир наметонистам, даромадам, омадам, мисол сухан рад накардан. Худованд ҳама вақт аз шумо розӣ бошад, акай. Я бисмиллоҳ кунед, бародаро. Алҳамдулилла, ина 17 900, бародаро. Ман шахсое ки партохтан, ман хоҳиш кардам, ба хотири Аллоҳ, фақат хафа наши, маҷбур нест. Ҳамин 200 рубл я 100 рубл я ҷамъ кунед, суми ҳамин модар ҷамъ мешава. Морам халос, шуморам хов мекунед. Ба хотири Аллоҳ гуфта истодам. Я бисмиллоҳ бигӯ. Ба худо, ба ҳамин 200 рубл ягон тай мо чӣ мегӯянд, ҳеҷ ҷо кам намешава. Бисмиллоҳ, як 200 рубла, 100 рубла. Мусалмонем, бародаро. Чу. Дроби. Я бисмиллоҳ, я бигӯ, бачаҳои азиз, хоҳиш мекунам. 17 900 истодагия, бачаҳо, як ҳаракат дига кунед. Ин муҳим нест, ай хоҳар ай куло боша ё набоша, мусалмонай, тоҷикай, бас, ба хотири худо. Ҳамҷа салом алейкум, акай, бобоҷон. Чӣ гап аиҷа? Як хоҳар дар кӯча мондагӣ, ҳама як кӯмак кардаистем, тамом. Бадбахт бираем, чи нобучай қабат нанавис. Картаи Сбербанк ай, ба хотири Аллоҳо, бародаро. Я бор габотро ки код ғалти нафаҳмидимаш. Илтимос, ин ҳамҷа аз барои худо ҳамҷа. Чӣ хеле бохӯй намешава. Русӣ ваз мешава. Чӣ хеле нишон медиҳад экрана? Барои интернет гирён боша. Интернет намедонам. Гирён чӣ кор мекунӣ? Ба поён, ба поён, ба поён. Чӣ хел мекуниша? Ба поён. Алайкум ассалом ва раҳмати худо, бародаро. Хуб, бародаро, алҳамдулилло, 20 670 чанд сум. Дамо 10 000 дига, плюс минус 9000. Инам история як борга мехонам. Ғафур Раҳмонович 100 рубл, Баҳодур 1000 рубл, Хуршед 400 рубл, Шералӣ Бобоевич 64 рубл, Комрон Ёқуби 200, Ҳатамҷон Шералиевич 1000, Жамахон 200, Шаҳбоз 200, Имрон Абдусаломов 200, Абдуҷалол 200, Далер Исматулло 200, Ҳамзаалӣ 100, Нурулдин 200, Ҳамзаалӣ Исматов 100, Мираҳим Сафарович 100, Аскаралиевич 300. Иша хонда будем. Илтимос, бародаро, ина зарядами хоҳар мурдааст. Я бисмиллоҳи дига кунӣ, ба хотири худо. Салом, Парвардигор яки шуморо, даҳи шуморо бирада. Апаҷон, я замонига дар заряду хомӯш ки чӣ нашава. Я бисмиллоҳ, аз барои худо, бародаро, я ҳаракат га кунед. 9000 я дар кор ҷамъ кунем, бирем. Ай, бахшиш. Як хоҳар дар кӯча монда, кадмет хӯрок, номрош ҳастанд, кадмет битунед пага хӯрок ги биё. Шербачои Кулоб да куҷои япара да ситуация безеба, дастгириш кунӣ. Салом, Комрон Қурбонов, саломат бош. Ба пеш, тоҷико. Чӣ гапа? Мегум, як хоҳар дар ҳамин кӯча мондагӣ, шарт нест бо подряд бигумош, кӯмакш кардан дар ба хотири худо. Саломат боше. Чӣ хеле номра, номрои Сбербанк ин 929 955 4 8 Мусоева ҳамтари мебурад. Чи привет всем. Хуб, бародар, я бисмиллоҳ. Ай. Шавҳарш дар куҷо? Шавҳар мурда, ба ҳисоби мурдагон. Ман се пеш баромадам ра. Ман се бобои лангари, кори мана чида намебинен? Кори шумо чия, Дилшод? Рости, Коля мурда, намедонам, бародаро, и гапҳоро ҳамун блогеро гуфтааст, ман информация надорам. Салому алайкум, Далер. Алайкум салом ва раҳматулло. Бародар, аз я бисмиллоҳ бигӯед, я ҳаракат кунед ба хотири Худо. И карта дига номай ку, ака чон Маҳтобӣ? Мусоева Маҳтобӣ мебурад, бале. Иншалло, кори ма як кас мана пул ма намета. Ох, пул танат, я бира дар мақомот бутиш, бира аризаш бинавис. Дар бораи шуш пурсидем, падари ҳамин хели марда дар овоз ҷонам канда бин. Бобоҷон, зинда бошӣ, шери Алло. Салом алейкум, ака. Бобоҷон, пага продукта биёр, мешавад? Мешавад, Далер бародар. Инами рақамо занг мезанӣ, иншаллоҳ, биёи, касе битунем инамтари хирохш биёрен. Бо як қобча пур накунем, хеле биёре, барое ки хоҳар хӯрданиам надорад. Ба худо, инамҷа дигар кини чӣ хӯрда. Инамҷа нуна, инамҷа унам стакан ови нун хӯрда, инамҷа пичин хӯрда. Аллоҳ сабр те, хоҳара. Иншаллоҳ, пага бачаҳоро мегум, ташкил мекунам. Мандарин карта дига намон, акайҷон Маҳтобӣ? Не, и картаи хоҳар дидин, картаи ки нест, дар картаи хоҳараш ҷамъ дорем. Аввали эфир ба фикр набудӣ, ки чӣ ном дошт, ки боз гап пурсид, Сафар. Хона шӯй кунен охи, магарам ҳуҷҷатоша соз куна, яъне баъд хона шӯй кунем. Ҳуҷҷатош чие, ки ин ба оли адвокат суд мегирад, ба статьяи 322 маҳкама, яъне ки паспортша алиш карда омада, ки зиндагима соз кунам, ки депорта нагирифтиянаш кор, фаҳмидӣ? Ана ту инам хеле шиш кори хоҳад. Бобои лангарӣ, гуфтум, телефон ма намебардора. Бобои лангарӣ, мақомот мега, Москвада шидам, ма худам тоҷик омадам. Ҳамун кадме ки сумта наметиҳад, тоҷик бошад, дар Тоҷикистон рав, айболош ариза навис, бародари азиз. Бобоҷон, бачаҳои текс чи ой нағалтуни, бачаҷон, дар боло бизанем. Хуб, бобои лангарӣ, гуфтам, фаҳмидам. Бобоҷон, бачаҳои таксим граница пага продукта мебаранд тоҷик. Иншалло, биёре продукта пага, иншалло, ёрдам мекунем. Гап не, Зафар, ба хотири Худо, фақат фаромӯш накунӣ. Ами бисёр эфирҳоро ман мебинам, ваъда метиҳам, аммо баъди эфир дига намебинам шу. Ба ҳамн хотир, ба хотири Худо, мардак сухан дорам, сухан кардӣ ва биёре, ба хотири Аллоҳ. Хуб, барои Аллоҳ шоҳид, хоҳар хӯрданӣ надорад. Ман и шӯхӣ надорам, ман аз барои Худо гуфта истодам. Ростай, Коля тоҷик марда. Э, бародар, ҳамон шахсое ки видео кардан, ҳамаро бигӯй, бас кунед, ба хотири Худо. Саломат бошӣ. Не, масъалаи бачаҳое ки гуфтаастем, пага продуктам биёрам, ҳамаро дар назар дорам, бародар, ки гуфте, биёре, ба хотири Худо. Ман иншоалло пага бачаҳои мандарина занг мезанам барои бари мандарин. Метро Шолковска будаи хоҳар. 22 чанд? 22 474, 8000 дига, бародари азиз, 8000 дига. Машаалло, Зафар, Зафар, Алло баракатия. Дар ҳақшон дуо кун, мега, дар ҳаққи хайр кардагиё. Акай Бобоҷон, як эфир даромадам, гуфтанд, эфири акай Бобоҷон дароин, блок кардан, ҳақорат кардан ма. Аллоҳ ҳидоятшон кунад. Дар ҳаққи граница раво, иншоалло, дуо мекунад. Бо пулоша фиреб накунӣ, бигирӣ, Аллоҳ лаънат кунад ҳаромхӯра. Иқадар ҷоҳиле шумо, дар ҷога хове. Э, тоҷики дейне, ту чӣ гуфтесудӣ? Ҳоҷӣ, кор намекунанд, шу надоранд. Квартира снимать мекунад. Кӯдаки майдара нагирифта истодиш, бечора, як комнатарам гирифта, да, комнатаи гашт бачаки узбека ба пеш. Ака бобоҷон, камтар монд. Бале, камтар дига, бародар, як ҳаракат дига кунӣ. Ай Аллоҳ, ман ҳозир гуфтам, 200 рубли, агар ҳами 150 кас ҷамъ кунем, 30 000 мешавад. Ака бобоҷон, кай мурдай коли? Э, ҳеҷ ка намурдай, бародаро. Ака, ба худо, аз сабои ту оҳанӣ, Аллоҳ сабр кун. Худо. Бобоҷон, як гап мегӯм, хафа наша, пешакӣ бахшиш. Нура, чо мекунӣ? Сума парто шинохтӣ, ичи ҷумлара ичи ҷум чо мекунӣ, ичи ҷумла мегӯяк. Ҳамун як шаб, як шаб қисса дуруст шава, нақлш кунам. Як шаб ҳамчунин хоҳар ҳаминҷа шикоф буд. Агар касе ҳамин мана дида бошад, ҳамин хоҳар ҳаминҷа шикоф буд. Дар як эфир ман, алҳамдулилло, шашсаду чанд ҳазорро ҷамъ кардам. Аз соати 11 ё 12 шаб сар кардем то 5-и саҳара. Соат 5-и саҳар шидаиста буд, мо 630 000 ҷамъ кардем. Дар 580-ум сумуш буд. Ҳамхел ҳами як кас ранги нами ҳозир як Шералие буд, гапҳои бад нависаиста буд. Ҳамин навишта истода: «Акай бобоҷон, дар руд нур намуда, акай бобоҷон, дар руд нур намуда». Ича сум уҷа дамо 610 000, 600 000 ба фикр дар кор буд, ки 630 000 ҷамъ кардем. Ман як тараф хирсанд будам, як тараф монда. Ҳамин ҳамин навишта истода, нахостам удалить кунам. Гуфтам, барои чӣ ман бисёр бачаҳоро удалить намекунам? Баъзе оҳиста оҳиста мефаҳма, бахшиш мепурсам, мерава. Баъд ҷура ҳамин хел: «Акай бобоҷон, дар руд нур намуда». Гуфтам: «Ту нура чӣ кор мени? Ранги бародаро нура чӣ кор мени? Сум парто». Ҳамия ҳамун қанчиқи эсем Шариф гирифт, ҳамунҷара бирид, Аллоҳ лаънатш кунад. Да ҳамун эфиро, да ҳар ҷо партоф. Набоша, уҷа мо ба хотири хоҳари иҷа шикоф буд то саҳара, дар 12 соат ё ки 6 соат мешад. Дар 6 соат мо 610 000 ҷамъш кардем. Анам қадар буд эфири ман истодагии оригиналаш. Ӯ хоҳар рафт, алҳамдулилло, дар Эрон оператсия кард ё дар ҳаминҷа оператсия кард, хулоса намедонам, ҷарроҳӣ кард, соз шид, алҳамдулилло. Видео кардем, партофтем, ҳастед дар каналмо. Ана ҳамая гирифта, и қанчиқ, ҳами фақат амтари шантажу монтажа мебинам. Не ки бидоне, ки Аллоҳ мегӯяд: «Ту макр мекунӣ, ман беҳтарин макркунандагонам». Яъне ки дар як рӯз, як рӯз дар як бало мезанӣ, Аллоҳ худаш баъд чӣ кор мекунад? Нишонат медиҳад. Ин ҳар чизе бад дилаш ғажд бошад, иншоалло, Аллоҳ худаш меорад сарбаракун. Оле ҳам баъзе блогерҳои гап зада истодиянд, ҳо, монтаж карданд. Баъзе блогерҳои гап зада истодиянд, оли дар иҷа мебиниву таъриф карда истодиянд, ай ҳаҷ сар карда ки то исош бисёр тайкашу ғайҷа. Аммо ман сабршу дорам, ба хотири Худо сабршу дорам. Аз рӯи колия семьяша хӯрда истодаянд, ай рӯи иси карда истодааст. Ба ҳамон хотир ин шантажистҳо ҳеҷ ақибати хуб надоранд. Дар ин дунё ки нашид, қиёмата Парвардигор ҷазоша мегирад. Ташвиш нашед. Ака, чақчақ шид, кани бин, бирем хоб кунем. Бисту чанд сум? 23 924, хақ 24 000 рубл, 6000 як кадам шер бача мепартоя. Ака боҷон, салом. Гапи мана илтимос расонида бобои Лангарӣ, барои суми раҳмат эстра гирифтагӣ бигенаша мара. Иншоалло, мегем ки бачаҳо бечораи бобои Лангарӣ, ҳами баъзе одамое ки мақсад суморо метиҳанд, занг мезананд: «Суми бачара бити». Мақсад, бисёр бачаҳоро паси экран мефаҳманд. Шарт нест, ки ҳамаи вай рӯи экран бирорем, мефаҳмӣ? Мефаҳмам, баъзеш, алҳамдулилло, сума бармегардонанд. Аз барои Аллоҳ, бародаро, 6000 га бисмиллоҳ кунед ку, я бисмиллоҳ га, бародаро. 4000 чанд чанд мега? 24 000, 6000 га, я бисмиллоҳ, 20 рубли га, 10 рубли га, ҳаҷара ҳуҷурш мекунем. Биё, иншаалло. Мо гуфтам ку, мо сума ҷамъ мекунем, ин хейтиро месӯзанд. Ташвиш. Инҷа чӣ гапай, ҳазрат? Ака бобоҷон, кай мурдед коли? Эй, гапо дурӯғанд. Хуб, бародаро азиз, ина ҳа нишонтон метим. Ина ба хотири Худо бибинӣ. Як бор дига медроем, инаҳа як бор дига обновить мекунем. 405, Файзулло 450 рубл, Қаюмҷон 1000 рубл, Раҳматулло 200 рубл, Сайфуддин 100 рубл, Зиёвиддин Ише 200, Суҳроб 300, Бахтиёр 300, 200, Хайриддин 100, Хусравшо 500, Ҷумъахони 200, Ғаффор 100, Баҳодур Шамсини тез 1000 рубл, Хуршед 400 рубл, Шералӣ Бобоев 64 200. Хулоса, ё таша хон додем, ҳотамҷон. Общий 24 124 рубл. Я бисмиллоҳ, бародаро, ҳамя 30 000 менем, тамом. 30 000 менем, ҳама хов мекунад. Аллоҳ баракатон кия, аз ҳамат миннатдорам. Ҳей, биё, бисмиллоҳ. Ана ман сум вовремя ҷамъ шава, алҳамдулиллоҳ, кори модар бишава, ман ба хирсанд мешавам, настроениям соз мешавам. Хуб, ака, тезш кун, як бори дига фаҳмон, иншоалло ҷамъ мешавад. Бародари азиз, кадме нав дуромаде, ба хотири Худо, дар рӯи экран амта нигаҳ ҳам дори. Ҳозир инам дар рӯи экран, инам ду бор бизан, лайк мешавад. Одам бисёрта одамои нав медроянд. Ҳамин модар дар кӯча мондагия, шар нест, аэропорт гардонданаш дига азоб дора. Оли ини статьяи 322, оли азоби бисёр дора. Илтимос, як 20 рубли я 50 рубл, ҳаме 30 000-ш кунем, ки 22 000-ша квартираша мете, комнаташа дирстараш бо нагаяд, квартираи люкса. Ина, Аллоҳ шоҳид, ки ина омадам, ина модар аз барои Худо, ина хӯрокҳои модар ҳичи надора. Хоҳиш мекунем, як ай даҳай пага битини ба ҳам гудакша битунем тари хӯрокаш биёре. Номрош ҳози ахири эфир мегум, номрои дастиш дигара, ин номрои карем. Хоб кунем, моли ман ним соат раҳ мерам. 100 рубли дига партоӣ мешава, иншоалло. Бале, Зафарҷон, шери пеш, Алло баракати. Ай Аллоҳ, монда шудем, соат як. Хайр, так таҳмата аҳамияти мардум мегам, ҳаракат кунем, ба Худо хайр кунем. Бародаро, бисмилло, яка дига, ба хотири Худо, 24 124 рубл, 24 124. Я бисмилло, алҳамдулилла, 3000 чанд сум дига намераса, 5000 чанд сум ба 30 000-а. Бачаҳо, я ҳаракат кунед, хоҳиш мекунем. Ами хоҳар Ариана навиштааст, Алло баракат. Ариана, кадоме ҳасти, хоҳари азиз? Я ҳаракат дига кунед, бисмилло, 100 рубли дига, 20 рубли дига, 10 рубли дига, 1 рубли дига. Коамҷа ягон кас 1 рубл мепартоя? Я ҳаракат кунед. Ҳами садои ман хушрӯ мерава яки не? Я часпидаистам, заряди ман буд мешавад, ман дар замин бишинам ки. Заряди ман 11% монда. Ой Аллоҳ, инҷа меқабмаш, хоҳарҷон. Бародаро, як ҳаракат дига кунед, ки заряди ман мебурдаи. Ҳамин эфир даромадам, дига хом парид, бояд дига бе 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 гир. Ман зарулюм не ки ҳаҷара ҳузур дорем. Бобош, саломат бошӣ, бародарҷон. Бигири, шапаҷон, ки накана. Бачаҳо, як ҳаракат кунед, 6000 дига. Ки ҷои Москва и апа? Дар чи метро Шолковский бар, инами бозори Мандарин, бародари азиз. Ака Бобоҷон, бобои Лангаре намебардора телефон. Бобои Лангари хова, соат 1 шавай, бародаро. И қейман маҷбур шудам, пеши ини апа омадам. Охи хиёл ки инҷа ина сумкаю апа да уҷа мондагӣ, ина ҳами дига надора, бечора ҳечи. Барои ин ҳамин гудак, ҳами апа дар кӯча мондагӣ, ба хотири Худо, як ай даҳ обновить чанд сум гашта? Э, бачаҳо, ба Худо, қарор набистем, 24 124 истодагӣ. Чӣ кор кардесте шумо? Я бисмиллоҳи, я бародаро, я ҳаракат ка. Ҳоҷи тенҷа, як модар дар кӯча мондагӣ, 6000 дига намереса. Ина бо омад, алҳамдулилло, 100 рубл дига кад мепартов, 24 224. Я бисмиллоҳ, бачаҳо, Парвардигор яги шуморам миллион кунам, 10 тонам, 100 тонам. Касе ягам партофтӣ, дуо кардӣ, касе натунистӣ, дастгирӣ кардӣ, ҳаҷар ҳуҷур кунед. Бисмилла, бачаҳои азиз. Шералӣ, биё, айдими кор чаки ҳақоратат мекунам. Аки дафара бачаҳо ҳақорат кунед. Бародари азиз, бисмилла, як ҳаракат дига кунед, хоҳиш мекунам. 6000 дига, як ҳаракат кунед, бачаҳо. Мо дар шавш миллионам ҷамъ кардем, 600 000-ам, 500 000-ам дар ҳамин эфир ҷамъ кардагим. Ина 24 524, алҳамдулилло, касе бо ина партоф. Алло баракатон тия. Як ҳаракат дига кунед. Рафтем, бачаҳои азиз. Ҳа, 5500 дига, 5500 ирси дига, тамом, тамом, 5500 дига. Аллоҳ баракатон те. Инами касе чизе перевод кардаги, бародаро, ина ба хотири бачаҳо як ҳаракат кунед. Инаҳа, инамҷа сумотун инамҷа омада истиян. Бара, бара, бачаҷон, уста. Инаҳа, инам сумоту ҳамҷа ҳастан, бародари азиз. Ина обновить кун. 24 524, бародаро, як ҳаракат дига кунед ба хотири худ. Ҳамя 30 000 менем, тамом, 30 000. 4,5 ҳазор дига мемеша. Чорним мешава, не, 5,5 ҳазор дига, 5,5 ҳазор дига. Бародаро, як ҳаракат дига кунед ба хотири худо. Ё бисмиллоҳ, ҳа, мо метунем, иншоаллоҳ. Акай бобоҷон, корвон созда корӣ меге, ки чӣ гапе шида? Корвон намедонам, бародар. Ассалому алайкум, Аллоҳ мушкил осон, апара осон гардона. Карта маҳкама, даво ку, да ҳақш дуо ку, мусайёр, да ҳақш дуо ку. Чор бор перевод кардем, биёен, 100 рубли дига партофтем. Не ки ма наромад ку, акаҷон, чеки ма наромад ку. Чекҳои шумо озина, ман чекҳои шуморо нишон метим як бор дига. Ин ҳамҷа як бор дига обновить мекунам. Инҳа, инҳа: Мардоналӣ 1000 рубл, Имрон 100 рубл, Ҷурағзода 100 рубл, Бахтиёр 100 рубл, Сафаралӣ 200 рубл, Файзулло чор. Бача чӣ кореш кард? Чӣ қидаш, бачаҷон, гандагӣ накарда. Ман бачаҳоро ҷавоб дим. Бо киҷо шид? Чӣ хеле шид? 1 рублам омад. Ина, алҳамдулилло, 1 рублам мепартон. Алло барак, инам як гитара Парвардигор миллион куна. Ин қадрдонӣ ҳаста. Хулоса, инами хел рафтем. Сафаралӣ, инами хел, Сайфулло, Каюмҷон, Раҳматулло. Хулоса, ки ҷамъу ҷамъ чанд сум шид? 26 000. Ин, алҳамдулиллаҳ, 26 125. Бародари азиз, 4000 дига, 4000 дига. Дуо кунед, касет партофта наметуни, картат маҳкама картана. Дуо кунед, Парвардигор мушкили модарро осон кунад. Алло баракат. Ҳамиам нияти нек худш хайр аст. Ина 26 600, 26 700, дӯстони азиз, алҳамдулиллаҳ. 3300 дига, 3300 дига, тамом. Алло баракатон тиҳад. Мекуна, ҳамон ака, миллиард мекунем. Чи як гап бизи, машаалло. Чеки ман наромад ку, ака. Чеки сафар чӣ навиштагӣ буд? Ман агар чӣ буд, сафар, сафарҳози чекитона меом. Сафар, фамилия чӣ мебурояд, бародарҷон? Рафтем, бародар, аз як ҳаракат дига. Фамилия чӣ бурам? Сафар гуфтаиста буд, чеким наромад, мега. Я бисмиллоҳ, апаҷон, я обновить дигаш бикш, гирунш, бинем чӣ корш мекунӣ. Як бор дига бибинем, охирша бихон. Рӯзо бигем, бобои лангари биромад, апа. Қабш нағалта, апа. Бачаҳо, я бародаро, алҳамдулилла, инаҳа як ҳаракат дига. Ҳаҷара ҳуҷур карима, 27 800 чид, бародаро. Як ҳаракат дига менем, тамом. Ина история медроем. Инаҳа, инаҳа, бачаҳо, аз як ҳаракат дига, илтимос. Инаҳа, ина мехонем: Муродалӣ Неъматуллоевич 1000 рубл, Раҳмоналӣ Миралиевич 100 рубл, Рамазон 100 рубл, Умедҷон 500 рубл, Насиба 600 рубл, Бобофе 1 рубл, Мардоналӣ 1000 рубл, Имрон 100 рубл, Дурахони зе 200 рубл, Баҳодур 100 рубл, Сафаралӣ Маъруф Хоҷаевич 200 рубл, Файзулло Азизуллоев 450, Қаюмҷон 1000, Раҳматулло 200, Сайфулло Хайриддинов б 100, Зиёвуддин 200, Суҳроб 300, Бахтиёр Идибек 200, Хайриддин 100, Хусравшоҳ 500, Ҷурахонзода 200, Ғафур Раҳмонов 100, Баҳодур 1000, Хуршед 1000, Шералӣ Бобоев 64. Ишча хонда будем, бародари азиз. Ина, бародари, я бисмиллоҳ, дига 2000 дига. Ина 28 000 шид, бародаро. 2000 дига кадмиҷа партов бо нов. Ина бо обновить мекунем. 2000 Фирӯз, 250, Мардонали 1000, 2000 дига. Ко кирас мена ахир ша, бачаҳо. Акай бобоҷон, чӣ бигӯ, қариб мон, иншаалло. Ҳо, 2000 дига, бародаро, ба 30 000. Акшар нест, ҳам 30 000 шава, бо як чиз, ним чиз. Чеки ман наромад ку. Ох, чек наромад. Хай, дар қиёмат мебинӣ. Че хайр карда бошӣ, ба хотири Худо карда бошӣ, як қадрига суроғ накунам, ба қадри хондум. Бачаҳо, 2000 дига. Я бисмиллоҳи дига, бародари азиз, як бисмиллоҳи дига, я бисмиллоҳ. Ина 28 400 шид, бародари азиз, 1600 дигар. Бале, ба хотири Худо хайр кунӣ, ба хотири инами тифлаки хушрӯак. Салом алейкум бугӯ, мардами тоҷик. Иншаалло, бачаҷон. Бачаҳо, я ҳаракат дига кунӣ, бисмиллоҳ. Я бародари азиз, 1500 дига, 1600 дурустараш. Ина Савзалӣ 300 рубл, Ҳусниддин 50 рубл, Фирӯз 250 рубл. Бародаро, я бисмиллоҳи дига. Хуб, бародаро, я ҳаракат га, бисмиллоҳ. Салому алейкум. Чӣ ба, бародари азиз, нағалтуни, бачаҷон, нағалтуни. Я ҳаракат га, 1500 дига, бачаҳо. Я бисмиллоҳ дига, бачаҳо, я ҳаракат га. Саломат бошед, Аллоҳ баракатон тия, ба Худо. Хуб, иҷа чӣ гапа? Як хоҳар тоҷик дар кӯча мондагӣ буд. Ҳамун хоҳара мо сум ҷамъ кардем, ки дар ҷобаҷош кунем дар комнаташ ва ҳуҷҷатҳош ҷазир шидам. Пага, иншаалло, чӣ кор кунам, хоҳари азиз бирава, рӯзи душанбе айдими ҳуҷҷатҳо шавад, то Тоҷикистон бирава. Кӯдаки майда дорад. Хуб, 28 500, бародари азиз, 1500 дига мекафонем, бародар, 30 000 мекунем, иншаалло. Ҳоз 30 000 мешавад, ҳозир 30 000 мешавад. Ана хейтирои бад навистӣ, хайр накунӣ, ита накунӣ, диде. Барои ман ҳар як коре ки дур омадам, бисмилло гуфтам, бая ман бад кардам, бурмадам, алҳамдулилло. Ман ҳамҷа раҳкӣ кардам, гуфтам, бирам хоҳара бибинам, дар ҳақиқатан ниёзманд боша, иншаалло, чӣ корш мекунам, кӯмакш мекунам. Алҳамдулилло, омадем, ина шукр, кӯмакш кардем. Уҷа 28 500 қариб омада. Аллоҳ баракатон диҳад, Аллоҳ баракатон диҳад. Имрон, я ҳаракат дига кунӣ. 28 625, 1400 рубл дига. Хуб, кор бо бисмиллоҳ сар шавад, алҳамдулиллоҳ, охирш ба хайр аст, иншаалло. Бародаро, ҳо, падари кӯдак куҷо? Падари кӯдак дар ҳисоби мирдаҳо. Бисёр бародарам ҷамъиян хоҳароро мақсад мегиранд, барои нафси дунёӣ шикамакҳошона дам мекунанд, баъд ҷавобшо метиҳанд: ана зани якам намунд, зани дуюм намунд, ача миташид, ана ты браитаку. Ҳамин хеле гап хабаре шар нест. Зиндагӣ як каса дар экран нақл кунем. Ба хотири Худо ҳам 100 рубл партохтӣ, Аллоҳ гу қабулаш ка, иншаалло, қабул мешавад. Мо мусалмонем, бовар дорем, имон дорем, ки Аллоҳ қадр куда, ки як бити дар раи ман, иншаалло, ман аюсу 100 мегардонам, ҳам хайри и дунё ва қиёмат. Машаалло, Ҳаҷара, ҳуҷурш кардастем. Аллоҳ баракатон диҳад, мардуми границара, роҳи сафед шумода, Аллоҳ баракат. 28 700, бародари азиз, 1200 рубл дига, 1300. Ман миннат накарда истодам, мегӯм, Аллоҳ баракатон диҳад. Ман сабаб шида истодам, шумо кӯмак карда истодед, ман сабаб шида истодам. Аллоҳ кунад, ки ҳамин сабаб шидани манам дар даргоҳаш қабул кунад. Бародари азиз, я бисмиллаҳ, я бисмиллаҳ. Роҳи сафед, Аллоҳ баракатон тия. Я чӣ кунем, модар дуо кунад, бихезем, бирем, айдими хоб кунем, ки бо дабало назанем. Хуб, камон, як ҳаракат кунем. Бале, як ҳаракат га, бисмиллоҳ, бисмиллоҳ. Бародари азиз, ҳоҷи гуза ҷуқ, иншоалло, камаш камаш монда, иншоалло. Бовар дорам, ки ҳозир, иншоалло, ягон шербача ҳамҷа маҳкамаш мекунад. Чокади гадо, Аллоҳ ҳидоят кунад. Мо кори хайр кардаистем, ту дар ҷогоҳат бошеву ҳаму гуноҳ гирифтаам бигӣ, бирам думи шайтонита бигӣ. Мо, алҳамдулилло, кори хайр кардаистем, фазли Худо, алҳамдулилла. Кори як модар, як духтари тоҷика дар ҳамин шави буд кардем. Мерем, ака, аз зими зиндагӣ мешем. Шумо ҳамин хейтеро шабидаам мегиред. Ариана, ягон ча удалить наки, илтимос, удалить чуна ки хейтерора да ҳози ахири кинора бибинанд, бисӯзанд. Ёра фақат месӯзонӣ. Хейтерора ҳеҷ маҳал удалить наки. Барои чӣ мегӯм удалить наки? Ина 50 рубл рафт. Аллоҳ баракатия, Аллоҳ баракатия, Аллоҳ баракатия. Ина, бачаҳои азиз, ина ман нишонтон метим. Алҳамдулилла, ина 500 рубл Ҳотамҷон Хайриддин, 170 рубл Сайфуддин, 50 рубл Рабони Нурович, 100 рубл Имрон, 50 рубл Сабзалӣ, 300 рубл Хусниддин, 50 рубл Фирӯз, 500 рубл. Хай, Мардоналӣ, 1000 рубл. Иша хонда будем. Ана, акы нишонтон будем, чанд сум ҷамъ шид? 29 290 чанд сум. Короче, 1000 рублига, 1000 рублам нест, 700 рублига. Я бисмилла, я бисмилла, я бисмилла, рафтем. Кукира сумен ҳами 700 рубли дигаша. Биё, бисмилла, ками дигамон я ҳаҷара ҳуҷур дигаш кунем. О, бачаҷун, пам дига кам мошин манам нагиран, баранаш кидам хади раҳ мондамош. Ай кадом са бурмада? Ай тараф мо бурмадем, ай тараф акуне вай намебиниш. Може, иншолло, қариб мада халос мекунем. Соат як чанд шиде? Бале, чӣ кор кунем? Я бисмилла, бародар, я ҳаракат га. Алло баракатон тия. Ай Аллоҳ, ай бачаҷон, муш бигираш, муш бигираш. Ина ма ма бара, бачаҷон. Бачаҳо, ба хотири Худо, ҳамҷа як хоҳар буд, кӯмакш кардем, касе набуд, омад. Я ҳаракат кардам. Нағалти, нағалти. Тай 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 тай. Бародаро, я ҳаракат гия. Бародаро, ба хотири Худо, пеши як хоҳар омадем, инҷа кӯмакш кардем. Дига монда шудам, сар нақл кардан, нақл кардан ҳақ доре, бишнаве. Ба хотири Худо омадем, соати 1 шав кӯмак кунӣ. Ариана, ягон ча удалить наку, хейтерора тамоман удалить чунаку, ахир ша бибинам, бисӯзам. Ҳол мегирез, ахир айзоша бибинам, месӯза, ховш намебарад. Бародари азиз, 5 рубли дига ки хайр мекуна? 5 рубли дига, 30 000 гузашт, алҳамдулиллаҳ. Ина, хейтерои ҷун, хейтерои ҷун, 30 395 рубл, алҳамдулиллаҳ. Тамом, сбор маҳкам. Бародаро, як борига мехонем. Кадме 400 рубл партуста, номаш нест. Алфабанк, 100 рубл Ҳатамҷон, 500 рубл. Ина, Аллоҳ баракатон тия. Агар ин ози обновить шава. Ина, бародаро, тамом, Аллоҳ баракат. Ина, тамом, бародарои қандам. Ина, бо як борига обновить минум, 30 495. Ина, бо чӣ кор кунем? Аллоҳ мушкилитонро осон куна, Парвардигор хайртонро ба даргоҳаш қабул куна. Аллоҳ мушкилии модарам осон куна, соқ саломат ба пеш падару модарша бирава. Халқи азизам, халқи ғамхорум, меҳнаткашум, хейтирои ҷон, шуморам дӯст медорам. Аллоҳ баракат. Модарҷон, пеш биёяд, дуо бити мардумаву мардуми границаравам, дуо бити, ки рафта истодияну гап зан, гӯш дорам. Раҳмати Аллоҳ ба ҳаматон. Каси як сум хайр ка, чанд суми хайр ка, Худованд дар дунё дастгиртон шавад. Касе ки сафар дорад граница, Худоҷон, соқ саломат бираванд, соқ саломат биёянд. Одамое ки мисоли на документ надоранд, обязательно документ кунанд. Аис рафтан проблема, дар аэропортҳо мумкин бигардонанд, штраф кунанд, биспорем. Документ мисол битонен алиш накунем паспорт, уже даниёи ҳама меброяд, касе ки паспорт алиш кардагиай. Хайр, Худованд ҳаматона хайротона ба даргоҳаш қабул кунад. Ҳами дасти моро гирифтен, иншаалло, гуфти чӣ ки Аллоҳ баракат ҷамъетия шумо. Ҳазор раҳмат ба ҳаматон. Ина, бародаро, 50 рубл Назри Хуҷай, 50 рубл Нозируждин. Хулоса, общий ина бо, алҳамдулилло, официально сбори мо маҳкам шид, 30 645,62 копеек. Шерои нар, хейтирои ҷун, модару апоҳои ҷун, Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. И хейтирои ҳар рӯз на рӯз мефаҳмам, бо бахшиш мепурсанд, яъне мегӯянд, кори хато кун. Баъзе шояд ёша, баъзеш намефаҳмам, баъзеша дар гӯшошу гулғурӣ хундиам, қанчақ сифато. Ман ба хотири Худо омадам, ба хотири Худо мерам. Аллоҳ баракатон тия, модари азиз. Хуб, ина сумту ман рафтам, ман дами эфир мебурам, мерам, агане. Оле пага ман бачаҳои чия ҷамъ мекунам, апаҷон, бачаҳои чӣ ном дорам? Мандарина мегум, хӯрок кад меоранд. Ман бачаҳоро обещать кардам, ки номерта дам эфир, номери телефони хита бизан. Не, дам бизанда, скриншот кунам, бародаро, касе битуне пага. Не, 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 эфир не, инем номер. Номер чандай? 926 94 94 323. Бародаро, инами номери хоҳара скриншот кунед, метрои Шолкова. Ба хотири Худо, бутуне продукташ биёре ба им кӯдакака, ба хича нуни хӯрда надорад. Скриншот кунед: як, ду, се, чор, то 10 ҳисоб менам, скриншот кунед. Чанд? Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 10. Иқа хираҳай мега, намедонам, рӯшан. Инаҳа, бародаро, 926 949 43 23. Ина, бародари азиз, ина хӯрданӣ надора модар, ба Худо, ина хӯрданӣ надора, бародари азиз. Хуб, мали, модарҷон, Алло барак. Хуб, шифои комил, омин. Хуб, ба хотири Худо омадем. Хуб, модари азиз, сумтона синимат кунед, ҳуҷҷатотона соз кунед, пас сабре, иншоалло, кӯмактон мекунам. Майли, модари азиз. Хуб, бачаҳо, ака бесте қатими чахчах. Майли, модар, қатими чахчах кунед, ки даи раҳмон то қадаи мошин метарсам. Аллоҳ ҳидоятон кунад. Касе хов дорӣ, хов ку, касе хов надорӣ, чахчах кара, бо мерем. Ҷунуме. Хуб, Аряна, ҳамун номери ҳамун хоҳара банавис, нӯҳсаду чанд буд, фаромӯш кардам. Касе ки хай баъд эфира. Ина ин мошини мораби, ина ин мошин фурӯшия, бачаҳо, мефурӯшемш агар. Ина, бародари азиз, майда майда, бисмилло, бо майда майда ҳаҷара ҳуҷур кара мерем, иншаалло. Алҳамдулиллаҳ, ки кор як ниёзманд бичидаи шавӣ. Ҳамата ба хотири Худо дӯст медорам. Ман ба Худо сабаб мешам, шумои шерои нар, шерпаланго, модарои дастбахайр, модарои дилкушод. Алҳамдулилло, шумое ки мо ҳам як каса кӯмак карда метунем. Ба Худо, ҳами шумо сум напартои, ман ба кӣ меҷакам, ба кӣ мегӯм? Бисмилла. Ба ҳам хотир, дӯстои азиз, Аллоҳ хайртона қабул кунад, баракат ёбе, ки як модари тоҷика кӯмак мекунед. Бечора гишнаву ташна дар ҳамиҷа, ба Худо, ҳолаш бада. Ман бурмадам кайхона, ҳоли модар хеле бада. Илтимос, номуша онамҷа касе скриншот карӣ, ба хотири Худо, чӣ кун, биёреш ягон чиз. Ба Худо қасам, гишнаи модар қануну иқарк чун чизак дошта. Валлоҳи қасам, ман пага бачаҳоро иншоалло мегум, худом агар вақт наём, бачаҳоро мегум, иншоалло меёранаш ягон чиз. Серавно оли то ҳуҷҷатош соз мешаванд, гишнаву ташна зани тоҷик. Ба ҳамон хотир гуфтам, ки даи 22 000 общий дар кор будам, яъне ки бо гуфтам, як 8000 га зиёдтиш ҷамъ кунем, ки чӣ кунам, модар ага як продукта бихара, гишна намуна. Ҳатто иҷа тангаи тайдомои мошини мардака меша, ки ба Худо, пукай меён, қаврта мекунам. Ин мошин, баъзеам мошин гузаштаистам, 10 миллион ай, чун паданалат пати бадбахт БМВ ай. Бо я замон, бачон, чироға бикушам, ки намебинам ақиба. Пати бадбахт нахоҳи тари мошини қимата даи ҷамонӣ. Боз мегзара, мошина нишон то будим, чанд хай, паданалат бадбахти ҳаром. Шака мошин тапкаи биёй, багум, ки кардия бар амрат нарат қати мошинат. Иҷа тангая, ки намешава гузаштае. Ақлан ҷои разворотам надора, ки разворот кини, пешакӣ бирай. Аллоҳ лаънат чикне кардим, ырси бадбахт яки. Ҳози мошина биша, ки пагаи меёй, ба номад як қиёмат сум омадай дар бало задагӣ. Ба Худо, ин мошини намедонам чанд сума. Паданалат қати мошинат бамбор, ки нахуда иҷашмонӣ. Ин мошини бадбахта бине, чӣ қадр қиматай мошини пастаки тари спортив. System Готово. Спортивный бадбахта, нигаҳ кунӣ, мошина да боло мезани, мошина меша ки раҳа бини, чанд қа танга гузаштему. Манам шофёр будам. Устройство Bluetooth 2 недоступен. Э, какой Установить Bluetooth? Связь с другим телефоном, с которым установлен режим пары. Возможные варианты «да» или «нет», либо отмена для возврата в главное меню. Возможные варианты «да» или «нет», либо отмена для возврата в главное меню. Вход в меню «Настройка», «Выбрать телефон». Скажите 1, чтобы вызвать устройство Bluetooth Ай, 1, 2, чтобы вызвать устройство Bluetooth 2, 3, чтобы вызвать устройство Bluetooth 3. Инам хел, дӯстони азиз. Устройство. Какое устройство? Ана, дӯстон, бурмадем да як раи. Какое устройство? Соз падар шумалат тай домою. 6. Данный выбор невозможен. Скажите Брагумша. 1, чтобы вызвать устройство Bluetooth. Брагумша қати Bluetooth, Bluetooth, айхтам безор Bluetooth. Хуб, дӯстон, шӯхӣ шӯхӣ, кори модара алҳамдулилла буд кардем. Чӣ кине, дӯстон, я лаҳза ремень мабанда, шумо ҳаракат не, бародарони хандам, ягон каса пагам сум пумуш биёр, э чи нунш биёр, ягон хӯрокаш биёре, ба хотири худо савоб меша. Аллоҳ баракатон тия. Мо ки боша, майда майда қадам ай роҳ кардему рафтем. Аллоҳ хайртон тия. Бахшиш, бародар, арметон навиштаги соди, успеть накарда содам, айсар навис, бахши зиёд. Ҳоҷи, мошин чанда? Ин мошини тайпои ман 1 150 000 там ҷои сумгириша. Хуб, дӯстон, 1 миллион аст. Масъалаи колиятаҷик гап зан, бародари азиз. Инак бурмадем, озод шидем. Ба худо, масъалаи колиятаҷикам дарак надорам. Ҳамун баъзе блогери қанчиқ сифате ки хеста хайп карда истодан, рекламаша дода истодиан, амаё карда истодиан шу ман намедонам, ба худо даракшу надорам. Чӣ гапа истароҳай, связь хати ягон касш надорам, ба худо. Мо бародар аст, алҳамдулилла, дӯст моай. Хеле азоб кашидем, яъне камакак дилмонда шидем, ба он хотир аз ҳамин коро бурмадем. Чӣ корам дига накара намедонем. Хуб, аллоҳ баракатон тия. Монда шидем, алҳамдулиллаҳ. Мошини Митсубиши ай, бародаро, 2011 ё 13 хелай. Хуб, бародарони қанд, аллоҳ баракатон тия. Акма ягон пасти баландӣ гуфта бошем, саволи кадмита ҷавоб нагуфта бошем, саломи каламита алейк нагуфта бошем, ба хотири худо бубахшем. Морам чӣ мезанем, навигатор бизанам, майда майда бирам, ки раҳм дурай, бо ним соат раҳ мерам. Оли, дӯстони азиз, аллоҳ хайртон тия. Иншоалло бо суҳбат менем. Бачаҳои мандарин, биёи кӯмак кунем модара. Аллоҳ баракатон тия. Ассалому алайкум ва раҳматулло. Ҳоҷӣ, як рӯз я ба видео суҳбат кунем. Майлаш, эсим видео кард колера. Оха, чӣ кор дорам ба эсим? О, эсим ҳара видео мекунам, реклама задай рафта айсодай. Алҳамдулилла, ҳама хуб, парду сарбуланд бошӣ. Артмад шуҳрат, аллоҳ баракатон тия, худованд хайртон тия. Бачаҳо, мо қариби чанд қашид, 40 минут дар эфирем, ки намедонам, як соат чи дар эфирем, ҳеч нафаҳмидам. Худтона эҳтиёт кунӣ, боз суҳбат мекунем. Аллоҳ баракатон тия. Раҳмат, ки хайр кардӣ барои модар. Ягон камдӣ боша, бахшиш. Дигар ҳеч намедонам чӣ бигӯм. Ҳамата хайр тия. Аллоҳ шоҳид, ки шумои мардуми дилкушод, даст ба хайр, шумои ба худо хайр мекунӣ, корҳои чанд кас буд мешавад. Ба он хотир ҳамата ба хотири Аллоҳ дӯст медорам. Мардуми дилкушодум, даст ба хайр, мардуми боғайратм. И баъзе ҳастанд намефаҳмидагиё, ки мо хейтершу мегем, омӯхта шудем. Бачаҳои бефаҳм, шояд ай бефаҳмӣ шояд, шояд ай бахилишона. Иншоалло соз меша. Ина ман дар пеши мандаринам, кадмед мандарин ами лубли че медуни, метро шолка, дар пеши бачаҳо ҳамиҷаам. Ина бародаро, ҳамиҷи.